салом дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. начаспиде саёхе созен хубен, ҳама каса срочно ва алайкум ба салом, хуш омадӣ шовира хоҳарҷон, равмшод хоҳарҷон, хуш омадӣ. раҳмат барои лайк. инама омадам апаҷон, раҳмат. деҳаи ман созен хубен, ҳама каса 7 касем 4 лайк. комад лайкоро бимонед. хай кам часпид, гап задан бигиред, навистан бигиред. хавотир нашида, мо дар Тоҷикистонем, барои мо кам мечаспа. хуш омадед ҳама каса. каседа кулӯш дар кора, фақат кулӯш бига. фаҳмидам, соҳиби торт номта дига кади, охи раҳмон омади, яке дарав дига кади барои мо. сози хуби хоҳарҷон, мас айсара телефоном недаступ набуд, навдар гирондум, смс-од омад. созен ҳама каса хубен. каседа кулӯш дар кора, кулӯш бига. созем, шукронаи худо. шумо нағзед, созед ҳама каса. хоҳарои азиз, ба фикрам ҳамат хоҳаред айҷа. торта мебинем. ва алайкум ба салом, хуш омадӣ закия. сози хубӣ, духтарҷон созай. пешравӣ чӣ хеле? ключ. Ман конкурси торта жда дарам. конкурси торт меша, иншолло конкурси торта меша. ҳози 1000 букунем. охои 900 чанд будем, 800 чанд шидем. ака 1000 мешем, гуфтем ки куҷо 1000 бушем насибат. чира гирифти? Пул мулка гирифти? охи туфота гирифти ҳамаша? охи сразу конкурс мега, конкурс за ғолиб омадай, конкурс мега. дубор бой бите ба набура бо далши мера. одамо ҳастанд ки дарав зиқ мешан, чӣ наметунан. иш шоира зиқ намеша, бо далши рафтан мегира. иш нашид, уш нашид, ати дигаш рафтан мегира. ғарибак куҷодай? ғарибак ман надидамша. сози ғарибак хоҳарҷон нағзӣ. ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. сози хубӣ. ҳама каса як гӯшоро меҷиқем, ман як миксер бизанам. саволотон боша, марҳамат, савола додам бигиред. шукрай шумо пурсем. ҳар рӯз ютуб подписчикои саршӯв мебара ба мо. ютуб саршӯвӣ мебара, бо мурғо мегирезана. михела як не акай, мо барои туфа омада будан, як хелош гирехтан, хай не як хелош омадагиан истодагиан. барои мо эзи қам намешам бираван рафтан бигиран сиравно ва видеои моро тамошо намекунан, ягон фоида нест. барои мо на ҳастанд одамое ки айё фоидаи намеоянд. дастахонда ату мебинем ку чӣ хеле меояд дастахонда. гӯшотону биҷиқед.
دلشه نمیگردم مردم کرده برم اکنون شایره خواهرنم پاکته که میدر میکنم یک باشمو خریدش که همه چیشه کریمشه میخرم 70 تومان ده میخرم همه چیشه ترابتش که همه با کلانتر باشه برو از خودش بسیارترم زکیه خواهرجان این سیلیتا مانده یک تایتایل ماندنی شدی بالاگیش او دارید شد والکم بسوان خوش آمدید برادران خوش خوشی رحمت برای روزان خیر دخترها بیزاریم و لایک کم مرحمت کسی لایک نمونده ایادش کننده لایک یکی را مونه چک چک کسی در کلوش در کاره کلوش بوده ما کلوچوی هم نکنیم مایلش خونه‌ای پوشید نه کلام نه مایده گرد نیست شما دیدم کسا بستوی عزیزه کنیده نمیدونم کانال بسیار بسیار استرس ببرم زکی از سیلتا به زکی فیلم میکنم دیگه سیلتا نکردم گلاب نیپا مزه باشه اکن مزهش کمون میکنیم هم کمی خوریم که نمیدونم با مزه اوردینانی خوب منو سارف بکنم خشمون داریم شما به دوستای عزیز یک بار هر اویله ده هر خدمت خلای نمیدونم امی کسی بودم بامرها ما در باید رایان سلام آهان والکم سلام سینیا سلام علیکم والکم سلام سینیا شما دیگران سازی خودی آه هوای رحمان زیدان لایک کنیم رحمت دوستای عزیز کسی لایک نمونده مرحمت لایک یکی رحمونه خیلی شور بشوم ما شما رو دستور میکنم شما ما را کسی به کلوز در برای کلوز بوده روچی به هشتیم مرد یک خیلی کلانه که مایده کرد فقط رو دست بکنم لیده جان من همه وقت ویدیوهای تماشا میکنم رحمت رایانه رحمت برای تماشا کردن بسیار آوازی فوران داره رحمت رایانه کلیوچ اکنون خالی ما 5 تا 8 تا ندارم یک تا یک تا بزرگدار اکا کسی اینا 5 چی داره نیوه به 8 چی میشیدن شیرینی های آناز عجایبه اینه که تو خونه که باید چای میگه نیشه گوشاتون کار شد به فکرم خوش آمدید یک بار دیگر همه کسه
салом алайкум ба мардуми мусалмон. Ман омадам. Хуш омадӣ ҳамсинф. Сози хубӣ? акша бугу метед. хуш омадед як бори дигар дӯстои азиз. Созаи хубӣ намакаса касе нав омадай. Хатти чапаҷон хуш омадӣ. Сози хубӣ. Овозм паст мумкин набудум барои ҳама овозм набуромадай дӯстои азиз. Ма дафъа сода бикунам ки разрехи тилма тамом кардам, аҳамият надодам. касе силка мемона дӯстои азиз, аммо силкаҳои бологиро удалит карда ай поён мондан бигира. илтимос ака. хуш омадед ҳамакаса як бори дигар. хуш омадӣ апай марҳабо. Сози хубӣ? Шаҳри Туз. Салом удачи. Ва алайкум. Раҳмат барои лайк. Сабр хуш омадӣ. Вкусни ресепти хуш омадед. Ва алайкум басалом. Маҳмуд. Салом хоҳарҷон. Созем бениҳоят гапзанӣ шумо маъқул шид ки. Раҳмат Маҳмуд. хо апаҷон. шумо созем хубе намакаса дӯстои азиз. сабрҳо кашф. ғариба қандлакам. Сози хуби кӯдако созанд мега сабр. Питер намедонам бар роғани чӣ буд. Чикоре кадестай қурутоб. Админка ҷун сози хубӣ? Соз аз шумо пурсем. Шумо нағзед созед. хуш омадед дӯстои азиз. Як бори дигар ҳама каса лайка бомонед. Лайк касе лайкша намодай лайка бомона. раҳмат барои дастгириётон, барои гапҳои хушрӯтон. раҳмат сабр. майлаш фелта заряну ба менависӣ. хидма ба зур бурдан хӯрданӣ. иқак ба и миксер мековем, баъд ба лопатка мековем.
алейкум ба салом. Касе наомадай? ғариб имшаб эфири ба хаҷон да набиди модар биромад айбари боло гап додеда ахир шапид. Машаллоҳ. алейкум салом. модари тоҷик салом салом. ва алейкум ва салом. абдулло каримов салом мардам. ва алейкум ва салом. хуш омадӣ хоҳарҷон. сози хубӣ? кӯдакат соз шуд? шумо будед а? падаркоҳома пулша гирифтам. соз пулша гирифта бошӣ соз. главне чизе боша гирифта бошӣ. сози хубӣ модар. апаҷон саломатӣ соз. кӯдако соз. ҳама тинҷ. дӯсто аз сабабе ки ма хола биохали камтарак калонтарак надорум намида руған мешакам. чӣ мекунам? ҳамира 2 тақсим ё 3 тақсим мекунам намида чанд қеб бишаваму. чену қолаби майдакам намекунам ё авда калонтарак бикунам. апашка чӣ хел шумо? соз диловар. худут сози хоҳарҷон. нами вкусни навистан бигаму чида подписчики муҳтарами мо даими қадастгирӣ мекунаму ки ҳама видео монда лайк мемона, комментария мемона, во эфиро монда меоям яраб. чӣ хел тортаи манижа? торти падзаказ я торте ки намедонам ози чӣ хел меояд. хмам намедонам чӣ хел меояд. мебинем ози ҳамиҷо як ҷоя мебинем. ҳама каса дӯсто. торти медонед торти чӣ? торти апаи гулдаста. бо бисквитни гулдаста. номша гулдаста мемонад. мудаф марҷона монда мудаф гулдаста. ҳоли ӯ торт мона нахӯрдаем. ай торткунира кадом рӯз хумон ранги торт фарбиянг меше. ай тортхӯрира. модар кулӯч битемда ё не? майла шапаҷон. дӯстои азиз, касе лайка намонда марҳамат лайка монед. аёди касе биромада боша. ма духовкама дар бигирон. апа як торт барои зодрӯзи бахчама мепазӣ? дар куҷои чува намепухта мепазӣ? хариду фурӯш сози чокади ҳамиҷаи. хуш омадед дӯстои азиз. як бори дигар раҳмат барои дастгириётон. ҳама каса хуш омадед. як бори дигар касеро нахондум бахшиш. озина яла мехонам то на ба фикрам шумо байни хутон гап задесед.
шоира неста ягон квартираи фурӯшӣ, мега Марҷона гирифти падаркаҳота мара мама чо каден дига. Афсӯс ғарибӣ даи мапа фаҳмо. Апай Парвина ира барои хуштоманҷунум заказ кардам. Пага рӯзи таваллудаш. Марҷона ҳастай им хуштоманҷун хуштоман дардад ба ҷон хуштоман. Шукр сабзсоз худакат сози бисквитта чӣ маҳсулот андохтӣ напама надидам. Тухм андохтум ранги аму тортаи аму чӣ тухм андохтуму чӣ. Не ки мидафъа аз рехтел надохтам, сода дохтам, ака намедонам. Сода кати мулоимиу ака ози мебинем. Салом ба ҳама. Ва алайкум ба салом. Хуш омадӣ оромиши қалб хоҳарҷон. Сози хубӣ бачаҷон созай. Касе силка мондай удалит кунед илтимос. Хуш омадед як бори дигар ҳама каса. Ба фикрам Слайм. Ва алайкум видео Слайм. Хуш омадӣ. Урӯз дидум видеота, но видеои чӣ набуд? Я ухали пухтику? Пончик набуд видео. Удалит кадиша? Чикор кадим мо пончика наёфтум. модар хоҷаҷон соз шава модарто. Худо ҳамаш соз шава. Иҷо чӣ гап шид? Ассалому алайкум. Ва алайкум ба салом. Хуш келибсиз. Мура чӣ удалет када мешида хаму музикаш я музики дига монда творчески студияи мо мяташам хали буд. Бачама гуфтум чӣ коре кард музикаш алиш када. Бойқа пончика кофтум да духтарам нишон битем гуфтум пончика наёфтум. Гуфтум пончика удалет када чӣ. Мама Асмо салом. Созят ҷон зодрӯз муборак. Нами рӯз нами Олимҷон Ҳамроев зодрӯз дора падарима. Мама Асмо салом. Ва алайкум ба салом. Хуш омадӣ. Шукрон теҷе. Салом. Ва алайкум ба салом. Вай қати апошу акаш ҷанг кадистай. Хича зур мегирай ҳамада. О чизеро надодестиянша шапидестайшон ҳамаша. Меша шукронаи худо мо созай. Шумо пурсем шумо созаин хубе? Хуш омадед ҳама каса як бори дига. Дин зодрӯзи ма буда. касе дӯстои азиз ай боло силка мемона, силкаро удалит куна, вай поён мондам бигира.
нами сабр гапошам удалед мекуна. Маладес. Ака салом алейкум, зодрӯз муборак. Маматеҷаи сочи шумо чӣ ном доред? Вкусни ресепти силка мондиян. Мама гап назан ки ту да чӣ дар кора сабр битем. Мама шукрсозем хоҳарҷон. Ключ битем та мама асмоа. Ина ключ додум та манижа. Духтарат мара хача калони хона мегира. духтари маам хача калони хона мегира. Чизе бихоҳа бояд битиянаш. Немихеле охой. Фаррухшо Афиса салом алейк. Созя намакаса апа канал Фаррухшо маҳкам ши дастгирӣ кненак иша. Чува маҳкам шид каналтон? Мадина Ҳакимова салом алейк ба духтаро. Ва алейкум басалом. Хушомадӣ Мадина. Закрепитка касе шава мешам эфир да 14 канал кати мешамаш. Админка апаш хаста набошед. Торт мехӯрем ирӯз чӣ? Хай айсари нав барои ҷиянчама бо тайёр мекунам пончика. Да прямой гуфти зодрӯзи мара ак маҷбурӣ ки фақат 28 да бугум зодрӯз ма. Айма асосан 29 да. Да 4 солотам я бор чиша мекардем падарма. Якам охо чумо фақат 28 мегӯем ку? Харид фурӯш я соб монд канала. Ма да я сол 3 бор зодрӯз дорум. Марҷона нав дидум номум Парвина. Соб надорум. Дошта бошум канали марамон. Дошта боши канали марамон. Ассалому алейкум Нозия Ахмедова. Ва алейкум ассалом. Ма да я сол 3 маротиба таваллуд шидагим. Аввал моҳи миёна, моҳи ахир соли эркамон очамон да. Ва ака агане да 4 сол я бор меояда зур ку. Ма чанд рӯз шид каналма аҳамият надодам. Просмотрш паст шидай. Чуво паст мешидай? Чуво паст мешидай? Дӯстои азиз, касе силка мондай удалед кана, касе лайка намондай лайка бимонед. Дӯстои азиз, ама каса я лайка бимонед ку. Чанд мешида бошад то охири эфира? Ида 100 меша ё намеша? Уда 100 бошава гуфтем, амиқа зур задем 100 нашид. Зури беҳуда амиқа задем ки 100 нашид. Як бори дигар ҳамакаса хушомадед. Во Муродило чӣ воҳ гуфтай? Ё бисмилло. Салом алейк ба ҳама дӯсто. Холаи ҷӯсоза якта лайк аз ман. Раҳмат барои лайк. Ключта додум. Кияй да 29 феврал менум. 29 феврал ден раждени ҳама мерафтум. Баъд мегуфтанд дига фарёд намекунем, ту ден ражденӣ надорӣ. 26 лайк апаҷон фаромӯш кардам. Лайка фаҳмо бадало Фирдавс. Салом алейкум мардуми дурайватан. Ва алейкум басалом. Хушомадӣ. Дилум намешава битмуш. Нозия хонаҳои фурӯшӣ. Хушомадед дӯстои азиз. Як бори дига ҳама каса раҳмат барои дастгириётон. Ҳамин шумо ҳастед ки иққаи шумо ҳастед ки рафтагиҳо дар назармон наметова. Рафтагиҳо рафтан бигиранд мегем. Омадагиҳо хуш омадан. Шоира фотои главнит худакти ё не? Не, худакиш нестай ба фикрам. Бо намедонам. Худаш айвайда хушрӯай. Марҷона наход ман амиқа безеб бошам. Апаҷон ами музикаи авторскира алиш када мешава? Музикаи авторскира алиш када мешида ай творческий
Ски студия. Торт заказ кадай, тон манижа. Торт заказ кадай, тон. Ҳо торта заказ кадай, намиҷая духтарак деҳаи ман буд, аммо заказ кадаге. Хеле шидия ҳафташи заказ кадаги шаку пага барои пага. Насиб пага бурда дар соҳибуш месупорем. Ози ку чӣ хел меоя. Главне чӣ хел меоя. духтари ман нағз мебинем халеша меоя мехӯра. Ами 21 нафар як бор хабар гирен ҳастед. 21 нафар куя хабар гиред Фаррухшора. Ҳаста бошед ё неста бошед. Мо оз ина закиеро удалит мекунам. Ина закрепит мекунам та додар дига силка намоам. Дастгирӣ кунед. Матра закрепит кардем гиҷо шиди. Ина закрепит кардам та додар. Ҷавобам надодӣ. Чӣ хел торт мепазен? Ягон ус рафтам да ҳамсинф торти бисквит немепазен. Фаррухшо силкаҳои болото удалит кард, поён мондам биги. Закрепит кардам та. Граммакӣ заказ қабул мекунед манижа ҳама маҳсулотош ай Хитай. Ак намедонам граммакӣ чӣ хеле. Ман тарозу парозу надорам. Тарозу парозу надорам. Намедонам ак ами торта гуфтан, ами дӯсто гуфтан чӣ кардам. Ак негуфта натонистам бароямо кадам. Кадестам. Оз мебинем ку чӣ хел меоя. Ма ду каста када додам заказ. Заказшона ду каста када додам. Ак намедонам граммакӣ чӣ хеле. Граммакӣ инҷо ҳаст ята шукойдагиян. Рафтам гуфт мо граммакӣ мефурӯшем. Шӯҳраҷон, салом дугонаҷон. Ва алайкум басалом. Хушомадӣ. Сози хуби кӯдако созанд? خوش آمدید. یک بار دیگر کسی را نخواندم، بخشش زیاد. نه گفتنیم که مثال زکاس کنیم تون چه خیلی زکاس قبول میکنین، چند سو میده. سازیم رحمت دوگونه جان شیرین، سازیم دوگونه دستگیری مرجانه نامیروشا بگی گب زن که من همین خیل کردم ایرا برای خوشتومنم زکاس کردم. ما هم ساز در افیر نتافتی با گفتم برفتی ای کانال نه شوهرم هیای فهمم نه هستم یولا کانال هستم ندیتا شو یا دیتا خیر رفتن خیر رفتگیش مرحمه برام نکنیم و زوریش که رفتیده نمیشه بگونه ها من نخوندستم چطور بخشش زیاد یک تاش پختای امی ابرو بیزه رفتی یا طرفش کم طرف بیزه هموده
ира ма чапа кунам тез гирифтанам дар кора касера нахондам бахшиш ами фақат ки ами силкҳои болотон удалит кардан мегиред бо поён мондан мегиред ма тайёр карда меёрам амаша нишонтон медам фақат ки наравед буромада мози ҳамаша мекунам ба иҷо омада қититон чақчақ мекунам духовка безебай барое ки ай пеши қагбӯи ин месӯзад барои аму хитони байни хитон дастгирӣ кардан мегиред якдигартона касе навомад хушомад гуфтан мегиред якдигартонда ма ҳеҷ ҷо намешамиём ин торта доставка ба қишлоқҳорам ҳаст маниша марҷона ҳамун суми маҳсулотош 65-70 сомон мешавад ина шавҳарам кади гап зада мегирад ман оҷа нигоҳ кунам ки насӯзам ҳамаро пажар накунам ки кӯдакҳои ма кам кам гирия кадаистиам барои аму инаяташай қашалавоша хай одилия лавакуши қака сӯхт амуро гирифтам инаяташ пухта чӣ мекунам ушам нигоҳ кардан мегирам хай намҷа ина маматиҷики астай модар астай шавҳарам астай гап задан мегиред байни хитон хуш омадед амакаса бонагед инам хеле шидагӣ буд гирифта будам барои аму уша да унҷа гирифтаму дар равияти дигаша мондум ина иш озишам мебурам хеле гирдаголера гирди хушрӯ мекунаму ҳамин хеле пухтестам бонагед ки ҳамаро уҷо пажар мажар кард хуш омадед як бори дига дӯстои азиз ма ҳамин миксера кати чӣ мекунам ина дутара мешум меём крем тайёр мекунам
аки иншолло ки парварид намекунам. аки ба ӯ айноми ту бигем ба маҷбура ки ба чӣ бига эх шурӯъ набуд бига хай иш бо гуноҳи худам мешави қайқа барои чӣ ки ай худам вобастаи ай то қайма вобаста нестай ба мега ки уқа одамаи уқа чӣ хушрӯем роӣ накард мегабада домулои наметем такулоҷ хуш омадед амакаса як бори дигар. хуш омадӣ муҳаммад Юсуф хоҳарҷон сози хуби кулӯҷ додумта чӣ мекунед апаҷон насиб бошад торт мекунем мама созем фарзандо созанд насиб бошад торт мекунем касе дӯстои азиз дар боло силка монда силкоша удалит кунад касе лайка ёдаш бироварда лайка бимона марҳамат карда лайка бимонед бо чақчақ кардан мегирем. ҳамин силкои шумо мада зарар дошта мада соат кам метия ман меҳнат мекунам ҷа 3-4 соат гап мезанам ба мада соат кам метия рости гап заданам қаин шоло падвадид намекунем мулоимакай ба мазакай ой кремоша тайёр кунем ҳамаш сарбаланду саломат бошед апаҷон. инам ҷози ман як кастакада дода будам ку як подписчикда ӯ номадай чота хабар надора ку бига ку чӣ хелай ба охир ман худам хума таъриф накунам хуба одамо ягон чӣ биган ҳамӯ чӣ хеле ки амода кардагим ҳамӯ хел кардастам не кам не зиёд кардастам барои ҳамӯ агар таърифам кадан ба худта вобастай танқидам кадан ба худта вобастай барои чӣ ки ман ҳамхеле одамода када додам ключте ин апаҷон ключ додумта. хуш омадӣ Сафиялло хоҳарҷон ман набудум омадӣ хуш омадӣ. ҳаминҷа касе блогера я бугаку чӣ хел қаинаями эфиркунӣ барои ҳамо дӯстои азиз блогиҳои силкотона илтимос ки удалит кунед вой поён мондаам мегиред ҳеҷ гап надора вой поён монда рафтаам мегиред дили хуштоманда ёфтан дар кор хай меоем чӣ кор мекунем дигар якя балоку закия хоҳарҷон думбадум силка намон монди яташа удалит ки миёи силка мемонӣ мери бояд то мехӯри гудакта нигоҳ мекунӣ бо миёи ӯ силкат боло мера ман нигоҳ намекунам мада зарар дор охи худам медонӣ ки чӣ хел қиинаями кори хумо чӣ хел қиина ина худам блогери ина хоҳари мо омад девишка анай девишка дози ашти марда ята мекунамша як кас гуфт ки сметантон чӣ хеле хонагия инҷа мефурӯшанд инозима инҷа 1 кило гирифтам ай қитишқа зиёдтарак мефурӯшанд инҷа мегирам хонагӣ ухали чира нағз намебинам ростӣ намегирам бо насӯза сози хуби хоҳарҷон девичка анаки ҳамаш пухн анаки дилам тинҷ меша ҳамаша пухтам тоқа монда крем кадан крем мекунамша ором метиемша. хуш омадед амакаса як бори дигар салоҳ хуш омадед додар ман надидам ман ростӣ
дастсадбар мефурӯшанд, ёд карда бошӣ. Сметана, қаймоқ, скишонка, варёнка. Ма инай хеле мехарам, маъқул нест аймада пачкагиҳо. Аюна ва ё харидам, омӯхта шидам. Ами саҳарёда рости ами мерем. Ами қаймоқша нағз мебинам, қаймоқҳои бамаза. Мерам қаймоқ меёрам, гудакҳоам нағз мебинам. Ё варёнка, скишонка, варёнка меёрам. Ами бамаза мехӯрам гудако ки. Ай чида созайда? Ай ухалида хушруай. Девочка, да 8 марта я торти сеэтаҷаку Фарика бугу бара падаркаш кина. Бо Фарик дида гирифта наёра девочкара ки ба и девочка ози мактаб мехонда духтаро блогеро. Ана и синфи 9 будай бачима 10. Ина нигоҳ бо шум мега ки бибара бачат мега. Нигоҳ. Бод гирифта наёраша. Очаш ба сармон биёя. Ден рождения дорад, 8 марта, не, ден рождения дорад. Сметана, да, неми садбар. Духтои азиз, касе боло дастгирка монда, илтимос, силкошона удалид кунед. Я пай Хоҷаева закрепит буду, куҷо шид закрепит? Кадомите силкото удалит кардам, хафа нашед, бои поён бумонед, барое ки аки худаман хеле удалит кунам, хума дилбардорӣ кунам охир. Ключотона биё нагирему. Ваҳа ба қариби 8 марта манежа я тор заказ кунам, та мекунӣ додару миёя мегира. Насиб мекунам, чӣ ба намекардам апаҷон, шумо я сухан кунед, шумо да чӣ да намекардам? Мекунам. Ина касе Имроншода обуна неса, обуна шава закрепид мекуна кардам силкаша. Яке маъқул мена Фарика. Атай девишка вобастайда. Девишка, силки Фарика я бумон охе. Силкаи Фарика бумон, я бибинеша ку. Я бибинеша. Шомаде апаҷон муҳаббат, раҳмат. Не торти гинангимон айхмон буди, айхмон нест. Торти гинангимон тамом нашуда, ози бо гудако хурдестиям. Раҳмат деҳа. Ҳанӯз ден рождениям мумкин несту. бовар кунӣ чи мумкин нест. Агар хеле биги хай торт ҳеҷ гап надоро хой. Сози хуби апаҷон муҳаббат кудако созан. Чикорако карда гаштед? Ина ми апай муҳаббат да я такадаги ум кубу пурсед торт чи хеле буд биге? Я торта 4 та тариф кохе. Бо нагана ми худаш гуфтесай. Ай худат гап зан апаҷон ку торт чи хеле буд? Мега да пеши хуштоманам падвадӣ накунӣ мега? Ку гап зан торт чи хеле буд амура. Агар гапома гӯш кардаиста бошӣ, фаҳмидаиста бошӣ, ай бораи торт гап зан. Чӣ ба мада зувук нест?
Telefonot past ayda bezuk da monda shida. Намедонам ростша бугум. Не девочка нем сола журай шавҳар мая будро кому бачама биби маъқул мешата. Ҳаму яке тада мебарам чирохи хонато. Торта мегира мебарата. Ак шухи кадесам та бо дарав. Наги хуштоман ёфтам. Зиқ бишави. Мапат. Хай будроя бачама биби хой. Чхел боша бачам. Бо дая ҷо нахоне. Да кадом мактаб мехони? Ӯ да литсей мехоне. Ако гуфтум тортпаз шидам, я хеле кругли тог дода накард. Гуфтум ҳам хеле мехарам. Ака ҳам маҳқули худам ди нарафтум, ҳам маҳқули хума ҳаму маҳқули хума мепурсум. 350 сум. Фаҳмидед? 350 сум. Гуфтум ва бача. Насиба ка келендора мешавем. Худо хоҳад. Якаса миёем. Аки девишка фаъола яке ку мебинем агар фарка маъқул мекуна. Ма уҷа буридум шад. Маъқул нашид буридагим бароямо. Ози кулуж метем да шаҳри Туз. Ма рости қайсимисотуно надидестам, иқша дидестам. Ай касаро надидестам бахшиш. Кулушта додум шаҳри Туз. Хай лайк монду мерам. Куҷо мери холаи азамаза? Ҳамун чизое нишон медодаги ки ти месӯзони одаморо ба ҳамун салатову ба ҳамун ошу шашликот некин. Бо фақат дар айни гӯшнагӣ ман хеле чора тамошо мекунам. Я бора мефурам хеле чиё бошада овқотҳои шуртоқак теза. Бои ошоро бигӣ. Ноноша намегӣ.
ҳамун хел торт кардестам. Ак намедонам. Хай ҳар кас вкуси ҳар кас ҳар хелай. Хонагиёи мода маъқулай. Хай хонагиёи нав ду каста кардам маъқулай. Бо намедонам хоҳарҷон хай. И ҳар кас ай вкуси худаш вобастай. Раҳмат апаҷон. Аку қуртоборам қуртоб мондед як рӯз гизала шидам қуртоб кардам. Гизала шидам қуртоб кардам. Мисли қуртоб ис мебини KFC мере шумо очаву духтар фақат хӯрда мегардед. ба мегум ами одамо дар айни гушнагишон тортои маро тамошо кунанд. Келин куҷо шудӣ? Девишка? Куиз буро? Лабай апаҷон. Охо бачама роӣ кунам. Торт катӣ. Дига бачама гуфтам хаб кадӣ. Алахон кадӣ одама. Да, Соня здесь. Наомад. Канали Фара рафтед? Анам канали Фара рафта бошед. Ана вай бачам кади духтар май. Оле эфиршоно тамошо кунед. Бо я майди дигам дорум иҷада хай нишон додагим шав. Ами қами рӯз эфир кад. Наомадед. Ами қага пеза духтари майда ким ки рақс якад ки. Тов дода. Меги очашара хоса боша. Ва алайкум басалом. Хуш омади хуҷанд. Келин сози хуби дугона. Саломати соз. Кудако созан. Пешрави чӣ хеле охӯй? Ай мо пасрави ай. Пеш рафтеста будем конкурс тамом шуд бо ақиб рафтестем. Дӯстои азиз, шумо фикр накунед ки мо аз ютуб пул мегирем. Мо вообще пул намегирем ози. У рӯз я духтарак нависта апаҷон торт мекунӣ ба ҳамун расхотот ба плодро туғри меоя. Охо мо пул намегирем ози. Ози мо барои пул гирифтан майдаем. Рахман, а почему не пишешь? Почему не читаешь? Тогда учишь нет. Наома набуд. Ами қарақсе кад духтарам ки ози нами рақс кадестай. Набудед ки рақсоша медидед иқа. Чарӯз кад рақсе кад ки. Накай хеле кадем. Я сароруша тоза мекунем. Ус мемонам дилалара тайёр мекунам, ранг мезанем ша.
қарақ секат ки номаде да Фара ТВ да айма не да канали ма не ӯ ма да каналу моро намемонам ӯ аму зуруш да акаш да апаш мераса рафтак ма мешуним инҷа гап зада гуфт гап зада шиштак наи художник семья художник омадагӣ буд як қак дидака ҳамаша надиду рақсе кард ки ана кири исм мемонему дилаларҷона тайёр мекунем рӯза пай арзанда тайёр када хушрӯ нашида чӣ хеле ки намедонам барои чӣ хайму сметана ҳеҷ гап надора боями даблои сметана мекунем ушам кремаишам мехремардиша барои мо се қават кадамша хоҳарҷон се қават кадамша оз гул мендозумша охи шумо бурӯмаде рафтед ама қарақ секад ки ой торчото не баланда ё ина иш калонай барои мо баланда оз гул будозумша дар мобайниш қариби охирушда дига қапида натонистумша дар хона мерам гуфт ман намоз хондум ки вай чӣ кард вай ухали кард рафт баланд натофтестай ина созай баландиш дӯстои азиз созай баландиш бай баландиш аллахо нашед салом ваалайкум ба салом ғариб хуш омадӣ апаҷон сайдак ман мерем моли уҷам ӯза макаса хубен дӯстон хуш омадӣ аз манам нағз раҳмат сафиялло марҷона рақс дора мусулманка салом ба ҳама торгур я чашматон вақтакин не и роли гул мегози ҳисоб наша ӯ баланди бад фақат ами камаша просто и камтара калона и майдатарак боша бо баландиш хушрӯ метавад ҳамина иш калонтара барои мо созай баландиш ай баландиш аллахо нашед метонед метонед топухта мусулманка ҳама ай майдакиши ёд намегира оста оста ёд мегира ина келунда миҷай пуштима гирифтеса баландай ку мега баландай зиқ нашадай баланди кӯдакозам намамонанда мега марҷона соле ака ҳамуна мегум охиранги кӯдакҳои рӯсам ба яке русӣ гап мезанад ма ҳама чиза пухта метонам не ки торбан бемане марҷона шумо ки амашон мешед ям як подписчики мо осинамо боло кунам
озивай дертарак мебурӯй охе. боли гудака мондагиам ки оли чанд проверка мекунам ба метияну ютуба. гудакшон дузӣ набоша гуфта. домулло абдураҳим илтимос дода раму силкои болото удалит кард поён монда мегӣ хеле мада зарар дорад. аппаҷон ма кати манижа худо додем ки ҳамин хел фарзанддора ай осмон худо додааст. мо худо гуфтагием барои мо дастаразу калом карда додагия худо. ин холаам бо ба дига канал эфир рафтестам. муроди лодо дар нигоҳ мо я канали дигаам дорем. канали бачамо Фара ТВ. агар мара хола гуфтеста бошӣ не ки ту бисёр кира хола мегӣ. хариду фурӯша хонаҳои фурӯширо хола мегӣ бо. мо я чи дигаам дорем. як канали дигаам дорем. канали бачамо. буда эфир дошта будем я 2 соат пеш 3 соат пеш буд эфир доштем. келе нима дига канали Фара ис намеоя. як тамому тай чашка дестай. ҳам гуфтем бира биби бечора хай дидай. дига бе иша бибинем бе вакша бибинем беда иш хеле гуфтесайда. миёя озивай хоҳари мада гап нест амиқа фаъол буд. я падарка надоданш. бароям худам як торта кардам метем шуда 8 март. дилша гарм кардам мегирам. نه میجده بوده. дугона ман ҳар рӯз тор мепазам кӯдакам нағз мебинанд мепазамам не ки ин вақто падзакасу пухтестам як тиша хумонда бипазам як тиша барои ягон каса мепазам. барои хумона намепазам барои мо як тиша хумонда бипазам як тиша дига одам намепазам. ана куку бугед ки мами гирдша чи хели гул будозум кадом свет розови сирх оранжевый зард.
هم دختردار شدم هم کلین دار. خیلی خدا نصیب ممکنه. Красный делали розовый. Ходжан келин мара мисли худа наметунам пахта подругам Настя. Таиба. Апаҷон чӣ хелен хуш омадем Таиба. Сози хуби сабқаи юшам бош часпидага чӣ хеле бисёртарак бигирем. Ака мо шӯхӣ мекунем у бачаи мо ба фикр вай ба фирҷаи бад вайам ранги худ ба фирҷайне ки как раз мешада. Чӣ нахондисам хондистам таку муродило фақат ҳамхеле жалб мекунед одамо. Мара нахондестед ман мерам, мара нахондестед ман мерам. Мехонем таку куҷота нахондам куҷоша нахондам куҷода навистагӣ чӣ навистӣ. 7 ё ки 8 мардам дар эфир доранд бехабар кардам ай ҳози хола барои рӯзи модарон эфир мекунанд. Хай майлаш ира мо сирхам мекунем. Сирх нашидеста розу шидеста. Апа ватсап дар равон кадам рангаш хушрӯ нест. Рангами? охи хоҳарҷон телефони ма да эфира ма вая дида наметонам ватсапа вообще дида наметонам. шумо эфир дакунед гуфтед ман барои мо эфир дакардам набошам ман ухали худам мекардам равон мекардам пагада мекардам барои аму ман ирӯз кардам набошам аму ухали ки мешид ман аму ватсап да дида мекардам роӣ мекардам тона. Ҳар келини ғамхори хуштомад закрепит. яка мо донема амира хушрӯ кадан
хоҳарҷон. Барои мо адар наша. Нашида? Хватит. Не, вай за кас набуд. Кук хоҳарҷон ҳаму вусилкаи бологита удалид ка. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Як ҷаҳон ташаккур холаеҷон, раҳмат. Вай кулуш дошта меҳо дори дода марҷона савримени. Созен хубен ҳама каса иншоалло. Ва алайкум ассалом. Худоро шукр мо соза шумо пурсем додар. Ҳар дафъа шуморо нигоҳ у дафъа омадӣ гирехтӣ рафтӣ гуфтум лайкома сад кунӣ сад накарда гирехтӣ рафтӣ куҷоӣ. Эфир кадӣ чун буромада рафтӣ. У дафъа лайком сад нашӣ. Салом апаҷон, 42-ум лайк аз ман. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ хоҳарҷон. Раҳмат барои 42-ум лайк. Ягон переживат накубаня, хеле переживат накунед. Хеле мегед ама зиқ мешам ба айросиана хоҳа. Хеле безеба ягон чи бугед ама зиқ мешам ростига. Барои аму غم نه پنهان ما به خاطی خودم کار کنم خشرای میه. من رنگی او чиё опытни несту. Ман ҳамин чи хеле метонам амуқа мекунам хоҳарҷон. Барои аму зиқ наша. Ман чани зури тонистагӣ мекунам. Ман аз зурумда бисёр зур зада наметонам. Ман хондесам бахшиш. Хеле ки дидесед ма гул андохтесам. хуш омадед ама каса як бори дигар. Касе дар ҳамун канали бачаи мо обуна нест, обуна шавед. Дастгирӣ кунед.
марҳамат, ман ягон тата нахондесам. Дӯстои азиз, худодарои ман я лайка бигиред, саб кунед. Дафна бидед лайк саб накардан. Надӯстан каналку шумо доред ку я дастгирӣ кунед. раҳмат ки маро дастгирӣ мекунед. раҳмат барои гапҳои хубтон. Хел тайёр кардем ша. Нак менависем ша. Ба кадом ранг банависем ша? Ина озима мегирам бо ба коричневич мекунам. номшо менависам. зодрӯз муборак менависам. хушомадӣ фуд. сози хубӣ. раҳмат мо соз. худот сози пешравӣ чӣ хеле? кулӯш бутем та. дӯстои азиз, касе ки рӯзи зодрӯзут кая худодарҷон надонам. номи амата менависем, чӯба наменависем. Оз мо дер махра пухра мезанем, зиғ наша. Ами ба ҳарфи сиёҳ менависам гуфта. ягон свети рӯшан монед. Инами свети рӯшанай роза вишидай.
молош недорум ами рӯшан нест ами бас не ами хушрӯ неста поми коричневи хушрӯ неста инами навистанда кубуген ами чӣ хеле барои навистан намеша куяча бинависед меша не ё ки зарча бикунам хай зард боша зард давай зард менем ман якумина зубочистка ки ти менависам ба охир медозум ки ҷазиқ шидестиян одамо наку бишава ки бишава нами озмон мекунам ба зубочистка навистум озӣ некти ой кӯшиш мекунам ки нахали майда майда гул будозум шава агар бошава баба да баба почему не брал как сказал баба
бахшиш духтарома. Иро мегирам. Соня.
ҳама каса як бор дигар хуш омадед дӯстои азиз. ина дӯсто чӣ хел шид? Куя баҳо бутиед? хоҳарҷон номаша нанависум чӣ кор мекуна ё ки дар мобайнаш бинависам? Ку бугӯ. дар буги дар мобайнаш бинавис менависумша. Некем ба фикрам нанависӣ беҳтарай дар мобайнаш ози гул медозумша. ҳамиҷаи деҳаи ман агар номша бинавис буги дар байнаш бинависам. Некем биёлучи нанависем хай занаки калонай дар раҳурӯ барояму ё ки хуштоманҷон бинависем ё байниште хел гул медоземша. беҳтарин шоира нависен хушрӯ нест бо кутиш гулдастамонен. Супер класс. Куя баҳо бутиед бинависем ё нанависем амуро номша? Ба фикри ма ки нанависем. Акбо майлаш. С днем рождения, Маржана Исайфулла. Бинависи номша мебина хурсанд мешава. Рудаки Абу Абдулло. Ассалому алейкум ва рахматулло. ва алайкум ассалом. Хуш омадед дар расул. нависе тапа гулҳои зарду сабзу сурх монед.
بنویسید باشه. دلشی بنویسید. که بنویسی بزیب میشه آخه با فکرم. خیلی جا می نویسیم اینجا یک گل میمونیم شه. Байнышты гулдаста, когда гулмананчи. ها همون رو میگم که این اینجاشته به همون چیو به نام روزیویو به ایخلیو به سرخ گل بکنیم به ساوز به سرخ گل بکنیم میگم نمیگه نامشه بمونید کویا بار دیگه هم بمونه منی دوستای عزیز سیلکای بالا رو دلیت کنید خیلی نامشه بینه خرسم باشه و مایل بیو بنویسیم اما نامشه زکس کدیسه Хай апа гулой хушраманан гулдаса, когда худуш гулдаса нам дураку. وعلیکم بسلام بخت نیسا خوش اومدی همه رو میگم آخه ایجا ده خیلی قگل میدازیم بیو ننویسیم ناموشه گل میدازم مالی با همو گل دسته میچسبانم شه بازی بچه ما را با کنم بیارم من ندارم راستیگر نگرفتم ایودم برومده Рудагия Бордова, ман Расул Латипов Паядинка. من شناختم تا خود داده دینا گفته بودی کن امرو من گفته بودی این نوای گفتی جوتی روزی аранжуешь кон Хонаҳои фурӯшотаҷа иро келинуш намебарад, ку иро заказ кардагия. Биҳай ман. Апа гулои хар ҳела монанша. майли гулои архела мемонам ша якам ҷош дақиқаи хеле хеле кунам баъд насиб Ҳамура агар гирдобагирет менависти мегунҷид ҳамаш. охе гирдоба гирд менависам хеле безе метофт ҳолиам вақт ҳаста ки бигири гирдоба гирд бинависи хеле полния ё хай мегирем менависем ам хеле гашта гирифта мешаира мегирам айсар менависем номша Ба худо хурсанд мешавам номша мебинам. шит ира гирифтан проблема нест Ҳо гулдаста кунед мешукуфа ҳоли номша менависи полния шоколадный цвет мешавад. Сладкая нота салом ба ҳама. ваалайкум басалом хуш омадӣ ҷа чотая ном амиқа менависем туғури намегирада ҳечи Агар гап дар нағунҷидан боша, хай ягон сердечко монанша. немеғунҷонем шака просто кам тарак Ин барои заказе? ой барои заказе
дар байнаш иқа гул монин хушрӯ мешавад. дар байнаш гул мемонад. фаризи спид. Хонаҳои фурӯшотеҷе дугуна бигир мухбарш бизан гули хушрӯ мешавад. Аки одам заказ када охи чикор кунем? Не пачкан нарасин. Диҳайман. Хушрӯи ҳамихел. Шоира намаш мебарад, лекин намешукуфад, торт полностью шоколадный мешавад. Ба шоколади сиёҳ зодруст муборак нависен меғунҷа. Акма охир нахостум да бароям. Апа чӣ фикри мана намехонен? Мемондеша гул мемондеша. Амихел зодруст муборак нависен тамом басай. Охи гуфти намешуку? Странник безеб. Диҳайман. Апа фикри мара бин охир намерасиден. охи ту фикр гуфти ки бинавис. Бо бароям ма гирифтум, набошам намегирифтум. Ҳама ячи гуфт, худо гуфт ки не би бароям гирифтум. Сладкая нотна, сладкая розочка, катихар, чоршба, гулчаҳои майда монен. Тамом дига пешкара намегирам. Акаи Солеҳ гувенша ҳамоҳи хушрӯ буда, ман заказ када будум. Сладкая нотна нависед, ҳичи безеб мебиед. Ба крем болоша нанависен, груби метова. Дар байнаш шоколада об карда ба англисӣ Happy Birthday to you нависен. Изодрузор чӣ гуна бошад? Чандин маротиба тоза шудеста рӯви торт. Марҷонаи Сайфулло. Звезда таҷа. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Диҳайман. Апа ман нагуфтам гирен. Иҷа чанд кас гуфтанд дела шумо хутун хонед. Марҷонаи Сайфулло. Креми торта байни номда монену доставка ба город Новороссийский равон кун. Манижам ма дар иҷа яҷои кабуд, када ждат, када мешину. Сладкая нота. Ин торт куҷо мерад? Шумо Тоҷикистонда? Ҳо, мо дар Тоҷикистонем. И торт я одамда мера. Ҳо, дар Тоҷикистонем. Я одам заказ кардагай. Ҳаму дароӣ мекунем, камтарак безеб омада мера айсар навистестем. Мухаммед. Салом, зодруст муборак, холаи гулдаста навис. Уқа намеғунҷаку. Тамом. Идаф меғунҷонимша. Марҷонаи Сайфулло. Ягон диҳа меравад
албат торт. ояди ҳамира шотами рангои махаргири безебеки Звезда таҷе. Духтуро видеои нав дар канали ман марҳамат меҳмон шавед. Апарда дуруст муборак навис, ҳалос дар мобайну шкулмон. Диҳай. дугунҳо як дастгирӣ карда подписатсия кунед. Марҷонаи Сайфулло и торти кремдора ном шунага ба глазурни нависем. Сладкая нота шир омачи овозошо масодаст. ҳой нами шир омада агар сар бега безор мекунад. Странник, я торто надидум, даромадидум саҳар ютуб, сурату шкалон метарси, ай, роишаш беҳад грубӣ. Макнуна Файзия, шумо дидам торт пухтосед. Ман ҳам ба тортпазӣ шурӯъ кардам. беҳтарин ба тортпазӣ шурӯъ карда бошӣ, беҳтарин. ина дӯсто чӣ хел шидаку ана ки ҷашта гул мемонем, ҷашта иқак дил мекашем. Марҷонаи Сайфулло, странник, кадом торташ страшни тофту, албат саҳар вақти ҳестию сразу ютуб даромадӣ, думад кади дар пешум боша бухӯмуш. Звезда таҷе, макнуна меҳмон шавед. дӯстои азиз, силкота удалид кук илтимос ай боло удалид ки ҳозир кулӯшта мегирам ҳамақа силка партофтӣ ки и силкот мада зарар дора. хоҳарҷон хафа наша, биги удалид ки набошам кулӯшта мегирам. навистим шидум зодрӯз муборак гулдаста навистим. иҷашта ҳозир гулдаста мемонем, иҷашта я дилак мекашум ё ки ҳаминтад гулдаста мемонам, иҷашта иқад хай майли я дилаки майдак мекашум. чӣ тамом тайёр меша тортмон. илтимос силкаҳои болоро удалид кунед. касе чӣ лайка намонда, лайка бимонед. удалид кардани аввай ҳичи нест. удалид кунед, бо ай поён мондан мегиред. ма меҳнат мекунам, меҳнати мара хай барбод натиҳед. охир модам аввай соат бития. гоҳ тараш мемонанд, силкаро мебуроянд, меранд. хушомади меҳри модар ман надидам, ман айдами кор будам гуфта. торт хушрӯ шудааст. имҷашта як гул мемонем, иҷашта дил мекунем, тамом.
салом ба ҳама, валайкум ба салом. Байнои ҳар як калимада як гул мон, байнашта гулдаста бикаш. Торт фасол манижа гул монша тамом. оғози гул мемонамша тамом. نه اینجا دا گلدسته میمونم، اینجا دا گلدسته میمونم. نه جوش تخیلی بکنم، این سرخه با زرد بکنم. کلیتینا پایینا کلی دودم. دوستای عزیز رحمت بکا جان شما نغزید سوزید. همین طور دا بسیار برنه کم پریجیوات کدم دا یکون تاشت خیلی نکدم. نه کلوش داریم باید سپام نروه. خوش آمدی همسین ما زکاس کردم. ما اینمی زکاس کرده ای سهره میره از توقره کردن نکنی سودیم. نمیشه شه خطا کردیم باید سرخ سرخ میکردیم. سرخ سرخ مون خوشو نشید خیلی برای چی فروشی گفتم نمیسیم باید میفروختم میره نمیگیرید که اگر هیچ گم ندارم مخمان میخرم. من نخوندم نمیدونم من خیلی وقت کوشش کردم نمیدونم چیکار شده این رنگو
барам хондаста буду, не ки ман як бор дур омадам ай шуморо хондам, ту худат гуфтӣ ки ҳам хеле раҳмат нас худо ба шукр кӯк хуш омадия пайноза сози хуби кӯдакосозан баха баха ҳаму торта болоша баҳаҷон бинавис ман мегирумш мехарамш ака бо тоза кунем додар ира 3 бор тоза кардем худаш ҳатто гиям надорад ку шавҳар ма гусел када омадам дугунаҷон хуш омадӣ инам ҷашта гулдаста мемонам ба фикрам соз шид қабезебам нашид диҳаи ман анаму духтартон хонданда ман гуфтум нарасид ҳаму хушрубдай мобайнашда гул мемонде ҳалос гуло пластмассак буд ку ҳозир мемонам гулои пластмассак ина ҳозир инамҷо гулои пластмассак мемонам ноза тв нағз раҳмат аминка худо ҳама вақт соз бошед ина ҳозир инамҷашта гула меоранд гула мемонам тамом дига ягон ба фикри ман ягон проблема надорад хайбо намедонам охе ман заказ кунем сергей посад мия торт сергей посад бешухӣ зур шуд гулчеҳра ми торти номи ма будааст гулчеҳра не гулдаста гулдастаи неки намедонам хай амиқа кӯшиш кардам амиқа тонистам бо прямои эфира хай хутон медонед касе дар прямои эфир кор карданам одам ҳаяҷонӣ мешавад гулдаста номи касе бошад номи не апа хушрӯ омадааст ҳар кас ҳарчи мега фикр мекунӣ ки ма гуфтам не ма шуморо нагуфтестам ма як бор гуфтедам номуша бигиред номуш мебуд хушрӯ мешид гуфтед ма бароям мо гирифтам ӯ киям гуфта хутонам гуфтед ма бароям мо гирифтам ҳозир ҳамун чиша мемонем тамом дига ба фикрам ки ҳамиқа меша торт ба фикрам ки ҳамиқа меша ина инҷа гулдаста меша ина инҷа гулдаста дута гулдаста раҳмат манижа 100% омада раҳмат касе лайки эфира намондай марҳамат бимонед лайк 54 ташидай ами қодам омадай рафтай лайк нав 54 ташидай дӯстои азиз раҳмат ки бо мо ҳастед
раҳмат барои гапҳои хубтон ва фикрум ки модар намози шом шуда. Шомам чун гузашта. Ростига ман чиша нагирифта будум. Гулакоша ёдум буромада буд. Ина на бачама роҳи кадаги мози мегирам меоя гулакоша гулак мечаспонам. Агар ки наёва сари мечаспонам баравон мекунам шар. Тамом ба фикрам ки ӯ мазан бигирам ягон торти калон мекунӣ пашка Сергей пасад рӯй мекунӣ. Ваху ҷара надонам майла рӯй мекунам. Зан бигиред торти калон мекунам. Унам торти калон мекадам ку ай буд рӯи чиша бибинед мекунам. Нағз монед дӯсто. Раҳмат сладкаи нота хуш омадӣ. Админка хушрӯ безем не просто ман ҳами 8 сол боз тор мепазам. Аввал хатогиҳое ки худам доштам хостам шумо багӯям. Бахшиш агар хафа карда бошам. Не пайнозама гапҳои шуморо нахондам вообще озӣ. Не хушрӯ омадааст. Ҳар кас ҳарчи мега фикр накунед. Не просто барои заказ боша хостам гӯям хатогиҳошон хай майлаш намегӯям. Бугӯед хатогиҳоша ҳеҷ гап надорам. Ман нав махмам нав кунум. Хуш омадед як бори дигар дӯстои азиз. Нозаку силка партоен. Гулакотон чанд пул мегиред? Ай куҷо мегиред? Ман овқат намебурам, намегардам дугона. Шумо боша иштирокчиям. Хуш омада сапаҷон. Зиғ нашавед. Не зиғ намешам. Ина бачам омада уҷо маҳкамам. Хумам рафта будум маҳкам буд. Ина бачам рафта маҳкам. Сари анҷашта гул мечаспонам. Ба шумо та суратша гирифта рӯй мекунам. Тамом тайёр меша. Бози маҳкам даи рӯз бозораи маҳкам мекунанд. Манежа оли банда боло меша. Дига 300 сомон заказ мери ҷон. Келимпочо даста дарда набинад. Раҳмат. Фақат гулако набуда ина. Зиқ шидам барои гулако. Хай пага мехарам мечаспонам ша. Гулакша пага мечаспонем гуфта. Ба суратша рӯй мекунам. Группада бибинед. Торт зур омадай. Раҳмат. Чанд сум шуд торт дугона? Ака ҳами ҳама чиша мехарам. Рангу пангу наму сметанаву крему тухму ҳами ҳамаша рости 70 сум да мехарам ҳама чиша. Няи таҳаку бо торакам хелоша ҳамаша. Тайба канал дорен силка партоен. Якта торт. Хуш омадед дӯстои азиз як бори дигар ҳама каса. Не беканал барои шумо ёрия. Манежа оли бало мешай дига 300 сомонӣ заказ мегирӣ ҷон. Арзон буда ҳеҷ гап не пас саҳар монед мебинам мебарам. Саҳар мемонам ака ҳози маҳкам буда аёди ма буромадай. Ма худам ду бор рафта будам аёдам буромадай ростига. Ҳамунҷа рафтам яй крем премоша ранг пангора харидаму анамо чӣ бо аёдам буромадай бо гулӯш. Манежа чӣ зиғ мешай? Ҳами хел хушрӯай. Манежаҷон закасот мул шуд илоҳи қаторак шаванд. Раҳмат. Апашка хонатон да ҳамиҷа
мешид ҳар рӯз заказ мекардам шакаров торт. Апаҷон гӯен чанд сум як торт буд? Ҳамин мардак пурсидестай. Як торт 70 сум. Ҳамаш ҳамун расхотош. Манижа бехар торт кни глаки таш мехари. Глорай куҷо мехарен? Глорай нами садбаргиру садбарг ма ёдам бромадай рӯзои бозор то обед кор мекуна. Маҳкам будай. Ассалому алайкум дӯстон, амакаса созен хубен? Мешава соз оилаи тоҷик дар Москав хуш омадӣ. Мон лайкай боло бизгар модари пачақ торт мекунӣ кремошта гап нест ҳа. Обуна шаве дӯстон мега оилаи тоҷик дар Москав. модари шоирам апаҷонам ман. модари шоирам апаҷони мама. Салом алейк созен амакаса одамои нав бишин. дӯстои азиз, силкҳои болоро удалит кунеда поён мондам бигиред. манижа арзон заказ мегирӣ. ҳамсояи мо мекунад 150 без шӯхӣ. касе обуна шава бо 2 канал мешам. ма апае ки мама теҷеке ма фақат расхотша гуфтесам. ма худаму корҳои мекардаги ма нагуфтесам. ма фақат аму харидша гуфтесам. хитоноз медонед ҳама чӣ қимат шидаги. ма харид ҳамун дуруни торта гуфтесам ки 70 сумда фақат харид мекунӣ. ака майла ма ҳози нав ёдгирум хай майла бепул кадам. не ки ма фақат харидша гуфтесам 70 сумда харид мекунӣ. хай касе чанқе агар заказ куна бо хай чени зуруш ба барои меҳнатам ба сум метия заказ куна. зур омадай биё бихремш чомени гландом мекушамона модар биё рӯз монте. манижа ма да ҳамин нарх ку ба қимат куншаҷон. майла шапаҷон гап нестай. ма аму мекунам шумо да чӣ бо намекардам. фақат аму расхотша роӣ кунад хай меҳнатҳои худу майла. силкаҳо рафтестиям боло. дӯстои азиз, силкаҳои болоро удалит кунед. ма да соат кам метия. ма шумо да ёрдам мекунам. илтимос ма да ёрдам кунед наравам боло. не гоҳ хелеш мемона силкаша мерава худаш буромада. раҳмат ки дастгирӣ мекунед. ака то хушрӯ дастгирӣ кунеда силкаҳотона намонед боло бираванд. лайк кам меким. лайк идаф ками дар кам. ма часми шава роӣ мекунам. мадад мекунӣ то дашти марда очанда падарка кунам. очада куҷои додарҷон? ассалому алайкум. созен хубен? биё хоҳарҷон хуш омадӣ. мешава соз худа нағзи созӣ. дафтор бупазака. силкаҳоя удалит кунен. ҳо рост мая эфирда силка бисёр шуд ягон соат надод. барои мо мегӯм ки ма шуморо хай ёрдам мекунам шумоам мара ёрдам кунед. ма ҳамин ҷадам если что торт намепазида пирашки пухтӣ. сергей пасад мекунӣ охи намедонам ҷоша. мекунем чида намекардем барои модаро боша мекунем. Даяна ҷон силка боло рафт. ютуб мену намета.
Я соат чи дефир тамошо дорум, не ки ҳеҷ вақт намеом нависам. Фаҳмо. Ҳози наметонам уткнам. Апашката даги ҷои ма да Тоҷикистон, да Душанбе, да Садбарг. Оилаи тоҷик силкаҳо як куркнед рафт. бо хелчақона кашастай меояд чӣ мекунад? Силка мепартоя бо мерая эфири дига уҷа силка мепартоя бо меояи ҷамъ хеле. шумо чӣ хел интернетатон? Саидакрам як моҳ ба чанд сум? Да 9 этаж шумоҳо, мо да 9 этаж. ҳар рӯз пирашки кадах хӯрдестам. вақт то уҷа торт меоя ов мешавад торт. охи то иҷа меояд торт ов мешавад. дӯстои азиз, касе лайка намонда лайка монед. 150 сум. ҳар рӯз пирашки карда хӯрдестам. мамида зиқ шидестам фото гулуш номад. хеш дорам даҳамуҷа. рости гап ма ҳеҷ кира намедонам. ами ҳамсоямон кити нағзисозӣ мекунам, намедонам номуш чия. иқа қимат чи 100 интернет. ҳай мо 190 сумай вайфай 4 телефонак кор мефармем. ямо пеши мактаб хонатон. динем мактаби 55 қариба ями трезамон мебини мактаба. манежа ай Google дромада ключа гиред. апаҷон ма удавку ай ҳамиҷа дуромада гирифтум. баъди чи дуромадум ози юсоатоша надодагӣ буд. ҳамашона чиёшона гирифтум. аялав тамошо кардум, ҳамаша гирифтум. биги хонаи момаи марои ки торта. хайрия торта хӯрда наметонам. ҳози набоша мардака банкрот мекардам ба и маҳсулоти торт. удафай Google гирифта будум ай ҳамаша. баъд ҳами эфирум дуромадум чота чи мадаям ключ ҳайми шумо да мастайку. охи хона да вайфай кати дтел кати кор мекунем без лимит. ай мома михелай 70 гига дорад чи як моҳ намебарад. 4 ки ҳастай бо инами интернет ки дорем, нами ютуб ҳамара чӣ мекунад? ранги ов мехӯра. 54 лайк апаҷон. Не ки ман намедонам лайк чӣ фоида дорад. ма то ҳолира намедоним. лайк ҳамиқа фоида дорад ки одамо бисёр паҳн меша ҳамичид. Саидакрам иқа плейлистои марамон. муҳаббат духтарошон Ҷаҳонгир писаршон 6 фарзанд доранд. бо ҳами ҳамсоямон набоша бигӯям ҳамсоямон кӯдак дора кар. мондум лайка. раҳмат. шумо ким ки гап мезанен? Саидакрам расияянда ягон ки ҳастми? раҳмат барои лайк. касе лайк мемона гапҳои хушрӯ менависа. раҳмат. дӯсто, канали фурӯши дорем. монетизатсияш гирон, арзонаш кардам. апаи сайрам. ӯ дурӯғ гуфтай гуландом намехара. биё бихӯремаш. пучоқша роӣ мекунем. салом, хушомадед. Диана Готович, шумо нав дуромадед ютуб. ӯ намехара не додарҷон. ӯ пулша роӣ кард ба ма маҳсулоташа харидагӣ. мо харидагиай уже пага меоя мебаранша ира мебардоранша. омӯзгор шумо соат пур мекунем чанд суми? плейлист чи апаҷон? ма оқа сарфаҳм намерам. плейлист я чи ҳастай ки
апай мамаҷон, спонсоро киҳо? Даки спонсоро киҳо? ҳам хел додар, якум пулша додак, баъд маҳсулоташа харидам, пахтестамша. Ма тортпази гизалаем да. Якум пулша гирифтагим ба пухтамша. Ассалому алайкум. Ва алайкум басалом. Хуш омадӣ Роза. Манам намедонам плейлист ҳо шӯҳратхонагиҳо ҳамаш расияда. Саид Акрам Сарфаҳм нарен агар ҳаму ягон эфири дуро дарозма мон рафтан гира мада соат мегзаранд. Не ман 9 моҳ шид канал дорам. Фаҳмо. Созен хубе намакаса иншоаллоҳ. Раҳмат ай шумо пурсем. Шуҳраҷон бисёрам. Ҳаму гулои болои торта тайёр мехарен. Ба ма фикр мекардам худтон тайёр мекунем. Бо гуфтани будам як рӯз тарзи тайёркуниша нишон медодем. Аку ами чи нест намёра қоқ кунем халимашто. Просто аку бо беминнаттарак бихарем. Канали морам хабар гирем. Момаи мада мекунӣ торт. ҳо чува намекардам момата, очата, касе боша модарта, апата ҳамада торт мекунам. Ҳаматонда торт мекунам. То ёд гирифтан ма дар шумо мекунам. Ака бугӯед то ёд нагирӣ намерӣ. То ёд нагирим хушрӯ нами торт када местам да нами подписчику. Ба ёд гирифтам хушрӯ ба я чи мешкам кулинарни. маъқул шава иштирок мекунам апаҷон, шумо накунем ба ма маъқул. Духтарои Зира Чеченка конкурс дора 600 рубл хоҳишманд ҳаст. Салом Зурку. Ва алайкум асалом Аниса. Хуш омадӣ. Шуҳраҷон созен хубен иншаллоҳ. Апай мама теҷаки ӯ ҳозирам спонсорош пур накадай. Чанд та спонсор гирифтанияй? ҳамун чизе роӣ кард, ба фикрам чизе роӣ карда иста буд, ма эфир кардам. Эзира ки намедонам. Шуҳраҷон созен хубед мега Роза. Роза он салом созем. духтаро ки мехоҳад кор кардан дар компанияи Oriflame. Аниса меҳмон шавед мада мега Роза. Роза хоҳарҷон. Я силка партофти силкаи бологита удалит кардам биги. Раҳмат Роза. Ма ресторан букшум торпаза мемонам. Торпаз мемонам. Майлаш. Насиб. Худо насиб куна. Букшоку. То ресторан мекушоӣ ма хушрӯ ёд мегирам. И авқоти шав хӯракая. Муҳаммад Алиҷон. Не иза касай мама теҷаки дугонам беҳтарин. Апаҷон ёди Аллоҳ созен хубен апаҷон. Не манижа пыр нашудай. Апа что кадести? Торт пухта шидим ак тамом. Ҳами торта бовар кунед чанд бор тоза кардем, пур кардем, тоза кардем, пур кардем, охириш я бало кардемша ҳавас кард ост дугона торт ба. ҳоли ту хушрӯ ёд мегирӣ. Шав мехӯрӣ ё рӯз? Иро не шав мехӯрам, не рӯзона роӣ мекунам, соҳибишта, соҳибиш мехӯра беда. Соҳиби ма неста. Шабнам салом алейк. Ва алайкум басалом. Хуш омадӣ Шабнам хоҳарҷон. Сози хубӣ? ҷон хуш бошед. Шумо созен шукронаи худо муамсоз. Ман коғази сафед харидам. Имрӯз зард буд, бутун часпид дугона. Бисквит. Ман мехарам сафед чай, зард чай мечаспад. Вақто ма и қаравған мешакамша ба намечаспад. Тошна сухтагӣ.
тошна сухтагия ира роӣ нака ки роиш торд куя шапалоқшап кохи ку сад нав 57 шида ку сад да бирасон уя даф омади ҳама қаамақа бисёре кади ки ку аму каналот кати биё ҳамаша лайк шап ку баха мардум ососта буромада рафтестиян хай тор тайёр шид тамом охе ба буромада ососта меран 12 кас монд ку 12 кас монд ҳоли миём ҳоли ку биёна ба 20 каналот биё ку ҳамид тор заказ ми ҳойра заказ кадаге инамҷоя хоҳармон заказ кадаге насиб боша сари метемша мебара иҷашта гул мемонам мепушонам хеле упаковка мекунамша барои мекунем насиб боша начаспидеса ё часпидеса ми эфирима раҳмонов имронҷон ба назарам аз хуштоманашон ба и қаторти калон 100 ном мебара бинависиш апа майдатар менавистен охи навистем ина ҳамаро навистем чизе дар кор буд навистем хоҳарҷон чӣ гуфта будан навистем иқа мечаспа бо сар меша ака тоҷикистон ҷонда охи мехудум дамяки яке часпидесте чанд сум ба пухти дугона 70 сум тамом шуда ку ма омадам хуш омадӣ номои моран дар ҳар ҷои тор нависен майда майда зодрӯздор мебина ҳайрон мешавад ба буган ки чӣ дехал кадад бугад ки охи болош пур нашид ба ҳарчи навистема тамом нашиду часпидеста чотами қариб охириш биёй бисёр мечаспа кам кам часпидеста уда аҳамият натиҳед мс лапотка омадам хуш омадӣ лайка шапалоқ кадам бизан балағат бизанша ҳаққи меҳнат нагирифтед заҳмат мекашеду яка ҳеҷ гап надорам ма бароям подписчиком ака ҳам як видео меша ҳам ҳеҷ гап надора шароит медоштем бепул ҳамата мекардам якта калон салом апа ин қадар торти зебо шудааст ман лайкотона мемонам ман меҳмон дорам эфиррода мешинам иншоллоҳ хуш омадӣ хоҳарҷон биген 12 одам эфир буд номи ҳамашон навистем нанависем неякҷо ҳамата аялав бинависем шкаҷон даҳанам овушко ҳазор раҳмат барои гуфтантон саломат бошед калонсол бошанд гул монед калонсолано ака намедонам калонсолам набудаги сами бошам чайни очима будагисту неки хай келин дора навера дора бой диловар бовар кардай шӯхӣ доруме мара шинохтӣ охам бахай ба фикрам ки омада муфтӣ
ам лайкора шапалоқша будам уштамам хеле гуфта будия ки и одамо буромада остоста рафтестиян чанд сола будагишон нависед ё дугона ё намедонед аки намедонам чанд сола будагиша дар онҷаашам ҳамон рӯзи чиша бинависима чанд сола мешидагиша и барои тортпазира ёд гирифтан ҳамин хел арзон кадестай агар не чотка метонест 200-300 сомонӣ мегуфт ба фикрам ҳо насиб боли ёд бигирам ҳами қасумкати ёд гирифтан бигирам ба қимат мекунемша. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадӣ хоҳарҷон, сози хуби пешравиҳо чӣ хела? Задам лайка хушпушканд хай хушпушканда бошад 60 нашида ози лайк пайгмон беҳуш накунеша дига боло наравай ҳами 59 чокаде напа торт чо мекунен я акбат торта дастсоҳибаш метим пага насиб боша торти динанги пухтагимон истодагиаи торта дастсоҳибаш насиб боша пага метимша ҳоли ёд ногирифта заказ кадан дар кор ҳоли ҳами пака каҷала-паҷалае иси даст мера ози дастим туғри шидаги неста заказ кадан дар кор набошам дарав қимат меша ҳами ёд гирифтам чотка қимат мекуне шӯхӣ мекунам ҳама вақт ҳами подписчиком агар 100 ёдам бигирам фақат ҳамо маҳсулот чӣ харида битен ма худам бепул тайёр када метимтонам. ҳамватанони азиз ҳами канали моро дастгирӣ кунед илтимос ҳазор шавем касе набошад шавад номи канали фарзандотона гӯед номи канали фарзандон Фара ТВ марҳамат силкашона бимонед Фара ТВра инҳа Солеҳ Ҷураев шавҳармай марҳамат дуроед силка нами канали фарзандомай дугона шумора спонсори таҷвлог мама не ма нестам рости ма да эзираем да ҳама эзира бишам насибоша ҳазор мешам дига да ягон кас спонсор намешам у торти сеэтаҷара ямоҳ мехӯрем не ози чун гудаком хӯрдан гудаком нағз мебинанд торта барои ҳама ҳар рӯз торт мепазем уоки не таҷмама влог вай дигар кас ман за кас гуфтиям торти сеэтаҷара хутон ба буд ҳо мод худ монда буд ҳо бо тордодар торта болоша бинавис лайк шаплоқ шапак кунен я торт янхел пухтан дар кор мардакум зодрӯзумда торт овард я ҳафта худаш тоқа хӯрд безор шид не худоро шукр гудакои ма торта нағз мебинанд гӯшна мондан торт мехӯранд ма омадаме хуш омадӣ хоҳарҷон созе намакаса дӯстон соза шумо пурсем додар чанд пул мекуна апа таҷмама кия апаҷон инамиҷа мама теҷаки ҳастен ам таҷмама влогай чихелеам хелевоям қати мая теҷека дестан мая теҷекека дигам мезани неке мо ба фикрам одамош пурши дига чӣ намегира чанд рӯз хӯрда бошен ҳози дина кадаги будам ва я дина кадам партофтам ҳамин сари хӯрдем ози бо гудаком хӯрдаиста будам ба фикрам тамом меша хуш омадӣ келин хуш омадӣ мегаина шавҳари ман девочкасози дугона хуш бошед апаҷони тиллоим дастгирӣ кунед илтимос мешава раҳмат шӯҳраҷон дугон касе лайка намонда лайкамоне 60 бишава ва ақаллан ма бирам оста даҳанам ошкод ай нигоҳ кадани торта охи ҳозирашта мо кӯдак надорем ҳамаи чӣ чота бемаза мегзарад и бо ман нами кӯдака ки болоя мера мегӯм кӯдаки хитонай хоҳарҷон зиғ неми девочка не чива зиғ меша ози девочка да ози ма торти девочкара баъд снимат када рой мекунам ашти марда я торт мекунамша ба бурда метим мегира ҳа хоҳарҷон омада мегира я торти
دیتجه میکنمش سیتجه نیو دیتجه اپا جون تلوی مده کلوش تین مایل کلوش میتیم ده زیغ نشوین این کودکی ارزوها مونه خدا با ارزوهاتون برسید هرک میبره سلام وعلیکم با سلام خوش آمدی تقو درویش خدم نه اوچه میرفتی خدم دل نمیرم پیش تو نپا شما چند حقیقتی و چند بیایید هر دوتون بیایید خونمون بیایید امسی لپتکه مهمون شین 59 لایک خورزوم رحمت آمین رحمت افا جان دوگانه دویمی مرد زاد روزی دخترچم ای حس نبروید مال ایادم برو 5 ساله میشه گفته بودیده زیغ نمیشم شهره جان دوگان کلین فرق دیدی یا نه آی همی سهر خشتگی مون همی ما اکما دیدگیم او دا کجا دیدگی آی همی سهر خشتگی مون همی همسویم قموزی که مونده سه کدومش نمیدونم اپا نگفتین سوال ما گفتم کو ما ممکن چسبیده نرفته نفهمیدی ما در دوشنبه در صدبرگیم مدینه در صدبرگ در کانالش با خیامه در مکتب دیدیشه ها فرزانه نامش یا زکازتون باشد هیچی زکاز ان کنید تورت برای کی را تیار کردی خورزان تورت برای یا زنکه برای یا خشتومن یا خواهره ها چسبیده باشه کلین وای با اکشید نه گازیرش تا زکاس نداره میکنیم شاید تورتک نه گازیرش تا زکاس نداره میکنیم شاید تورتک اکای ساله ها و اکمه ایش اپا جان من بهترین رحمه شما یزنه جانین خوش آمده دوستای عزیز یک باری دیگر رحمت برای دستگیریاتون درویش تجه مهمون شین کانال مودا اکای ساله نه خسور منم میپزم کتی میپزیم روزی چهارشنبه و بمیکسه مایلش مایا تجیکه روان بسیار میروم صدبرگ مایم تجیکه روان بسیار میروم صدبرگ خیلی اومدی با میبینیم تا نصیب باشه یزنه جان اپای ما بهترین زنم اپا یه بار او سوتا وشته نامشه یه صورت گیرم مایلا میشه آی خواهر من یزندم خیلی شوخه هم خیلی شوخی کده هم میگیره
уда парво накард иншаллоҳ. ба фикрам хушрӯ наомадеста ина. Мадина да ҳаму эзира иштирок кади меган чанд та подписчи омад то нохоя бугеда мира чандум бора шай савол досам. Апаҷон, Язнаҷон намешай хеллучи Хусурҷон, Хуштоманҷон. Рӯзи ҳаштум барои ма торт мекунам, ба мая сурат мегирам. Болотар кунен Хушрӯтова. Ба фикрам Хушрӯтов теста яка. Я бори дига ҳама каса хуш омадед. Раҳмат барои дастгириётон, барои гапҳои худтон, барои комментариҳои беҳтаринтон. Лайк 60 шид. Раҳмат барои лайкотон. Апаҷон бо ман мерам, бо миём. Майлаш. Ужин мекунед чӣ? Мо ростиями вақте ки манежа да асаби оромуд гап нест. Чӣ хеле асабам оромака гап зада меистам барои мо. Ҳами ҳоли и эфира тамом кунам ба гаранг меша. Апаҷон ҳами эфира тамом кунам ку ба гаранг мешам. Ба чӣ хеле охи бо шумо эфир мекунед ҳамта гап мезанед. Ба фикрам ман ҳами эфир мекунам ҳами чӣ пасудаи аст ҳамаша безеб мекунам да. Шуд гирифтам апаҷон айма хафа нашен. Инҷа чанд кас навист ки номша навист хушрӯ мешавад. Манам гуфтам навист. Шумо гуфтед гул мемонам. Бо майла гуфтам лекин духтарчаатон нахон. Ҳеҷ гап надорам. Ман хафа ман хали одами хафа мешидагӣ нестам. Ман хали ай ҳеҷ ки хафа намешам ростига. Хай ҳама гуфтак ман барои ҳамо кадам. Некем инай беҳтарин шид. Хай номша кадем хурсанд меша. Мега ки ай май барои мо манежа хай ман рафтум бо гап мезанем да группа. Майла шапаҷон. Наход келин хуштомана апаҷон мега. И ранги дил кадеста. Дил нафама ба сармон биёя. توبه کردم یک از لایش گرفت. نه خود لایکم بگیرم گویم چی ده لایک میگیرید بگو توبه. 60 بود با 59 شد. این انده کس رفت. 13 کس موند. ها اپا جان منت دارم از شما. رحمت خواهر جان. هیچ گپ نداره خو من هیچ که زیغ نمیشم. اونجا خیلی همه گفتن ما برای همون گفتم خیلی بیو ما پرسیدم اگر نمیپرسیدم میستون. ما گفتم که فکراتونو بگید. با من فکرای آدمو کتی کار کردم راستیگه.
ховуд гирифтеса ё гирип шидӣ ёди Алло. Деҳаи ман гудакон тасб дорам гуфтӣ созам. Салом 59 лайк. Созен шумо иқатор тихшру беҳтарин. Раҳмат. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ кулинарни канал. Таъриф кардан бигиред, ма дига ҳар рӯзе торт мекунам. Эфру чанд соат шид охи ба места одамотра нигоҳ карда ки ту 4-5 соат эфир менӣ гуфта. Эфиром 6 минут пас 3 соат меша. Хай мада ёрдам мекунан, охи тезтарак соатомо ҷамъ мекунам. Якчашма нигоҳ дорам, ҳоли модар шом нашидаю чота хом бурдестаи чашмома гулгирд монда маҳкам нашава гуфта. хоб равед хоҳарҷон. озами 3 соат шава ман мекушам ба фикрам ки эфира. худо соз шаванд. ҳамин кӯдак касал шава очаш касалай. Не хобита медони не бедорита. хай апаҷон дар амони Алло бошед. Ба бегаҳ тайёрӣ бинам. Ба бегаҳа тайёрӣ бинам. Майлаш хоҳарҷон бо менависам таку кай саатои чанд меояд, баъд дарсаш кай тамом мешавад, моро мепурсам, баъд пагама упаковка карда мемонам, миро бо хай сурат гирифта равон мекунам та чи мегум хай номрошамон мегум куҷо биёем мебарам метимша. Ҳамура буги плейлистотамонан охи адаташ намефаҳмидиям ку плейлистора. Эне я 20 минут пас шом мешавад. Шомам хонем, ягон чи хӯрем, ба хоб мекунем да. фаҳмо ози духтари ма хор рафтагай, ӯ агар бедор бишавад барои ҳамон ма гап гирифта бестам хоб набарад. Торт беҳтарин омад. Раҳмат. ман ба гап гирифта бестам 20 минути дига шом хонданӣ рафти ба букшма эфира ҳамхелия. торт беҳтарин омад. Раҳмат. на дӯстои азиз, касе хайр кардани ҳамин плейлистои мара бигира шавда бимона пешай хош. телефонша заряд дамонаву монам плейлистои мараву хову рава сари бихеза. хай ба букша телефонша модая 5-6 соат метия. шумо дар раҳмат мегум да. касе ёрдам кардани хеле хайрхоҳ аст ягон кас. хайна шавҳарма гуфтагиён ҳар шав мемонаву хай бо ягон каси дига аст тезтарак ҷамъ кунем, тезтарак буд шавад. гап несту ҳамин хел кунем. вакан хел кунам. хоб набараву хуфтанда бихези ки майла апаҷон вақти ёфтам да ватсап менависам. майлаш. ҳозир чанд соат шидаи вапше? 1056. эфири шумо зур дугона. раҳмат.
Анаки 3000 соати дига дар корайда. Майли имшаб насиб мемонам плейлистотуна дар ҳаққам дуо кунед шид. Майлаш. Имрӯз чанд соат дод? Имрӯз 29 соат додай. Не 29 надодае, 32 буд. Хато кардам. 32 буд. 56 шидай. 24 соат додаем қадр. Бист чор соат додаи рӯз. Шумадед як бори дигар раҳмат барои дастгириётон. Я 3 соат шуд ки бо мо ҳастед. Раҳмат барои гапҳои хуб, барои суханои нағз, барои дастгириётон. Дина 56 буд ку. бе хато кардам агане. Рост гуфтам. 89 шидай. ё 86 ҳама 30 та додай, 30 соат додай агане. 86 шидай, рост гуфтам. Не 86 шидай. Дина 57 буд. 29 соат додай. Нав хушрӯ калам кор кард гуфта. 57 буд дина. Дидам 86 шидай. Ба 29 меша ку. Спасибо. И гулҳо барои шумо. Раҳмат. ҳаштоду шаш. Ин 86 навда ёдам хушрӯзад ки 86 дида будам агане. шомшид ҳей бугу ман чира эфира мекушам. ҷа ҳама ҷода эфир рафтеста. Ба фикрам одамо соста партов шида баромада рафтестиян ховшон гирифта. Пашка баъди конкурс чанд одамотон гурехт? Баъди конкурс 55 таш гирехтай. кадом тарафи садбарг даен махфӣ набошад? пушти садбарг даем. Даам садбарг часпидаги ҳаму садбаргу тарафтаем мо да паси ҳамои. одамо фикр мекардиян мо пул мегирем барои ҳамо. Ай шоти ҳамо. ай куҷо медонан оз мо фақат расход мекунем.
хеле мегрезанд. Канали беҳтарин. Акӯ одамо барои падарка меоянд. Падарка ки набридан мебуроянд меранд. Хай ҳастай одамоеш ки местанд. Ина ҳамон модда 300 кас омад. Ина 50 чандаш рафт. Ина 60таш агар рафта бошад 240таш мондай. 240таш мондай. Акӯ ҳар рӯзе 5та 6та рафтаеста. Ҳамин якум рӯз барои ҳамн тӯҳфа дуромадагиан. Акӯ намедонам бояд ҳамин тӯҳфа дар дуромадӣ хай ҳастай бо каналҳои маъқул мешаванд намерананд. Лекин бо каналҳое ҳастай хай маъқул нашидемшона дар буромада рафтан бод. Намедонам акам ягон зарар надорад ҳамон подписатсия кардагӣ ҳамову намедонам охир. Мо дар ягон гард фоида боша агар подписчикомон зиёд шавад ва ёда ягон грамм зарар нестай. Хай намедонам яташ ман хуши подписатсия кунӣ надорам. Канали пури одам шида. Олами бофтаҳо. Салом алайк апаҷонам. Ва алайкум басалом. Хуш омадӣ олами бофтаниҳо. Сози хубӣ. мама ягон касами медурой ба фикр маймами бисёр шидагӣ ӯ телефоном да ҳамада подписатсия кардам. ӯ телефон махай оз истифода намебарам. Мо инаиша истифода мебарам. Ами касе дур омадам ами як комментария мондагия дидум одами навай мебинам канал дора сразу подписатсия мекунам. Бо ба зангулаш ягон кас подписатсия намекунам. Намедонам охир подписатсия мекунам. Эфири манам биёед. Эфири шумо ами шавоай охир эфиртон. Қариб 1000 шидем дугона. Қариб 1000 шида будам ки бо пас видам охир. Мадина нагуфтед ки ай эзира чанд одам омадактона? Куя бигем ку чанд одам омадагием? Мо оз ямуда спонсор шидаем. манам беҳад маъқул шид канали шумо хоҳарҷон. Овозатон бо гапот. раҳмат. Не ирӯз рӯзона буд. Ирӯз рӯзона боша ай гудакон будак охи хоҳарҷон. Барои ҳамо ай рӯзона да гудакон да будам. Канали бачам ай намиҷа канали бачам эфир дошт. ҳамо да будам баъди ӯ худам эфир доштам. Барои ҳамам набудам. ӯ ҳамин 3 соат кадан қариб ма ҳамина 3 соатчи дар эфирем. 6 соатчи дар ҳамин рӯзона дар ҳамин эфирем. Ба ман ҳам маъқул. раҳмат. раҳмати худо ба ҳамаи шумо. хай ман мешам бо то охирин. майли хуш омадӣ олами бофтаниҳо. насиб то мехӯрем. медуроем пинетки акотона тамошо мекунем. нами касе надона ами канали бачамам канали интересне будроидия да ами фарзандои мара. И торти зур пухтен. Зодурӯзи кай? Зодурӯзи я подписчик. Я подписчика хуштоманаш. заказ ай заказ. торта хушрӯ ёд нагирифта заказ гирида гузаштагӣ. чун ҳозиро ӯ шасти пешина нест телефонгирӣ намефорам. фаҳмо.
خواهیم شاوشا پیش خواب بودم پلیلیست های مرا بمون خواب بزن. میگومی 12 آدم خپن 11 آدم شام نشده یادی هوا. با قریبی تاجیکستان میرم بعد اوجا عموما یوتیوب در اومده نمیشود. چون نمیشه میشه از یمقدر اینترنت ها پیشرفته شده یکی هم میشه که 6 minut پس سهراب موندگی گلوش مونده پا برویم اک گلوش آخی نبوده نصیب گلوش پگه میمونه پگه فیلم میکنیم بگو نه یک گلوش نبوده نصیب جاش تا گل میمونم در صاحبش نشان میتم بخیر یکی از 3-4 minute چی میکنیم بردن مونده خوی ویدیو چه میکنیم دلشی گلوش موندنده همه تلفوناشون موندگی گیرون رفتین ای پشتی کاراشون با فکرم همی خلیده برای دستگیری رحمت برای همش که خیلی دستگیری میکنن جای او رفتگی رو میپوشونن. جای ماده نمیشه و خانه ما عموما سیویز نیست. فهم آخی اپا خودت گل ساخته نمیتونین گل آخی گلی و خالی بچسبون گفته ما گلی و خالی اینه خالی گلا انداختنی بودم شه سوز سرخ و هر خیلی که گفته که او خالی گل با او خالی گل میدوزیم شه نه خیلی فرما چکات کتی هر خیلی گل اندوزیم گفتیم خالی گل زنده با خوش رو میتو برایم او خالی گل نساختم نمیتونم راستی نساختم چیم نکدم حرکتم نکدم ساز کنم گفت خودم گپ زدستم کو در جای 12 نفر بهترین چومی 10 نفر خوشم مرده که تلفنشون در بالای سراشون موندگی خچم خواه با فکرم که همی خلیده ای چی ای رنگی کاراشون شوهرتون کردن نه؟ خودت توقع بده خونه ای روز تو بگه ها باور کنه خمه خوام گرفت
خیلی موزی بیدار میشه و تا ساعت 12 یک شب خون نمیره. ما یک گپ در دروم دیگه گپ نمیکنم برای مو روچی خپودم بیستم. گپ زن چوبه من همه آدم قطیر گپ زنه بعد تام گپ میزنی دیگه میبینی چند ساعت شده گپ زدستی. و علیکم با سلام، خوش آمدی. ویدیو کلیپ رو ما ویفی رو تمام کردنیم، موزیک کشتنیم. باره بگین شوهرم نیزویسنه کجا خدم تو قشیشتم خونه کار میکنه نیزویسنه میگی. Sozia pa kluj manameti şıgır soz ayşma porsengo dar kluj metimo bodara megir mozi mekşim nasip boşa efira iyice ba fikrim emin 10-12 odam yaz ham khapa agar kluj silka moni ba fikrim ki o buna nemişan çun 6 like ba qap klujete با حواسی دملمه کدم خدم توق میخرم چی بهترین ایترین نکه من نه اومدم подписчик جمع کنی نه امروز خانوی که جای رفتگه کتی بچه ها فهمو چند شده ای ویدیو کلیپ رو подписчик ها 2 روز 930 بود چند بود اولی چند شدگی یا دیالوگ گفتن دیگه در بچه ها نمیشیم کو فقط زنکا نمیشم گفته شوهرش هم خیلی گفتهش برای ما گر نشید خفه نشه با فکرم افیر چسبید نه سوزه
خودم دا چسبیده و اینا که دیسته شما اگر نویسته باشید من ندیدستم. ای ترینه کپا من اومدم подписчик جمع کنی یا الله. نه ویدیو کلیپ بچه ها دا اجازه نیست بخفگی باور که کنپا 943 میشم ابرا نه 903 928 میشم آزمون کتی چیکا جمع کدی اپا подписчик ما 935 تا کدیم آزمون کتی این آز بی بی کچان تا شده 881 تا آزمون تمام شده همش رفتن. подписчикой бера خسته رفتن. بهترین آمده است اپا جان خیلی زیبا. رحمت محمد یوسف رحمت برای گپای خوبتون. دروغ بده آزمونه اوخو و یا برای پدرکه میوین بعد 300 تا آمده نه 56 تاش رفت اصنش میمونه مایل خیلی خدا نگهبان اپا جان مروم شما خانم مایلش خیلی خدا جان چی مراد مقصد داری عملی شوه فرزندک دار شوی. سلامت باشید اپا جان قندولکم رحمت. تو نماز شام ای را گفتیم بیا سیلکه باشه و دلیت کنیم بعد افیر دیگر ده چی میکنین اپا جان؟ افیر دیگر ده نمیدونم موزی توشنه نمیدونم چی میکنیم چی نمیکنیم نمیدونم انیق. آمین آمین اپا جان. چی کدن منم نمیدونم. هر دفعه تار آدم رو با تارد اگه تا یاد نگیری نمیری گفتم خیلی میکنیم ده تای خشرو همش یاد نگیریم نیم خیلی کده میستیم تارد کده. یادی الله سازی اپا جان کودکا سازه وای نماز شامخانی رفت. سیلکم закрепید نمیکنی закрепید میکنم آزی میکشم نکه مالی نه закрепید میکنم یا بچه ما بگم بیا یه خش رو بکشه که ما بکشم با بعدی چند قای دیگه و افیر تموم میشه. اینه دوستا اینه اینجاش تا یک گل نمیرسه تموم دیگه شروع شده با فکرم که
кушумегум бо дилум нашидеса мегум ки одам бисёре бозиқ нашаванд. ҳам духтарам ховай бедор боша бо мекуштум. омадам чӣ гап шид? хуш омадӣ шоира хоҳарҷон. ҳеҷ гап нашид. И лайк 100 нашидай ку? хуш омадӣ дугон. 100 нашидай ки чӣ хел кунем? куҷо шикоят кунем? силкаҳои болора ҳамаша ут кун. силкаҳои болора удалит. то тонистагӣ ма кардам оз бубурон бо ҳамаша ай сар удалит мекунам. удалит кунам, удалит мешавад. хушрӯшид ку торт. хуш бошӣ муҳаммад юсуфҷон. торт аки ису задем, усу задем, кур кардем, навистем, кур кардем, навистем, хел кардем шад. ҳамин қаки гул намераса. гул ама аёдам буромада дига дер шид иҷа дига намефурӯхтиян. ози насиб зар мехарам бо апачида мекшимон эфир беста рав хуб нест. соат бисёртар мешавад. ҳамуро мегум охи соат метия одам бисёрай. аки ма самбусаҳоро бикунам ки то соат як шав бедор ма самбуса мекунам. ҳоли фаҳмо солеҳ чида меҳмонӣ намеоӣ? ҳамуро мегӯм ки бестум. хай 10 нафар шид. хай бинем 6-5 нафар шид ба мекушум. сера оно духтарам ховай. мара ҳадаа кадед охи якум. ҳамира ма ба хоти худум мекадум. ай аввал и қайқа саросима шидум. барояму хай намиқ кадум. як соати эфир да ютуб чанд соат метия па? намедонам. додарҷон намедонам. агар ҳамин одамои ма 4 саат 3-4 саат эфир мекунам. инами дафъ 50 соат додай. дафъи пеш одам бисёр буд. 70 соат дода буд. и дафъ кам буд одам. ҳоли и дафъ намедонам чандта метия. беҳтарин на ужин када бошед. мо ҳоли ужин накадем. гудакам ховай. бедор шава ба чӣ шид? ҳечи намехелӣ кадем ша. и торт пага мебарӣ ба соҳибша? пага насиб боша мебарам ша. иҷашта гул мемонам ба мебарам некин. бовар кун фақат рӯзи бозору вихадной дорем. ай кора вақт нестай. ростай. барояму мумкин намедуроя видеотон. во соз метияд та агане. одам бисёр боша. ай 20 боша. ай 10 боло боша метия я 40-50 соат. агар ай 10 поён боша ба кам метия. дар 4 соат мегӯм. ама дар 2 соат 1 соат намегӯ. ма бояд ягон ҳилаша биёвам ки ай қафои каналам шавам. ҳилаша биёвай. қафои каналат пуркорнак шавад. салонравиву сумка харида бишава. хонаҳои фурӯшии дастгирӣ намекунед. канали мара зангула катӣ шавед. марам мешам. ба фикрам эфири ма худат ба худаш часпидестай. шумодам часпидестай ё ки не? куя бинависед ҳо не? хай навистан бигиред. ма гап задан мегирам. ҳама хаб шид ку. созай. иншалло мешава. 1-2 моҳ пас я ҳаракатча кунам. хай шумо просмотрш бисёра. ай мо просмотрш бисёрш 200 чандай. 300 не созай эфир. хай худо соз боша. дар телефони ма чота часпидесай. видеоклип коммент мон мешам та.
хумона дастгирӣ накунем якдигар. Мана ҳеҷ ки дастгирӣ намекуна. Оли як кор мекунам ки просмотрум то 100,000 бихезова. Аймора ами 1000 курох я нишон бите 1000 чихали просмотр мегирам. Канали фурӯхтагӣ ма дидем просмотроша. Оли худум биёвум рохша. Шоира не ки хато кади ҳаму каналта фурӯхтида. Ами гуфтум нахаридӣ. Гуфти қабоварӣ хелду боварӣ нест. Гуфти агар амуро мехаридӣ навози иғоти эфир када намесудем 4 саат. Силка нестай айма ҳастай силка ҳастай биша зангулаша коммент кати мара мешам хонаи фурӯшӣ мега. Ба фикрам в эфир часпид одамо буромадестем. Акай солеҳо хато кадам медонам. Хай наиша май 1000 гузашта чи подписчик ҷамъкунӣ ҳичи набудайта. Подписчик ҷамъкунӣ соат ҷамъкунӣ ҳичи набудайта. Мода чотами ҳам қиини аст ки хай пӯя ютуб дугона маёхе. Фаҳмо ютуб дугонат боша. Моро дугона намегира аз фақат пас. Хай мо ҳам мешидагистем. Торта ёд бигирем. Дилам кушодай охи барои ҳами ҳичи нест подписчик ҷамъкунӣ. Ҳамара айби шоира ҳай. Ҳамура 15-20 000 мегуфт ба ма арзонтар карда мегирифтум 10-12 000. Мешен я ҳаракати дига кунен. Насиб. Ана гуфтум просмотр 6 шава мекишем ки 6 шидин. Ё ки 28 минути дига местем 6 одама. Бо 7 одам шид. Акай солем мара дилам намешавад одамои ғариб суми калон бигирам. Фаҳмо. Хай мо намедонистем охай намедонист агар медонист и фелта медонист мехарид. Хонаи фурӯши теҷеҳӣ дар Тоҷикистон нестай. Дар Россия. ин ҳозир фурӯши як канали 1000 подписчика доштагитай. ин ҳозир фурӯш як канали 1000 подписчик доштагита.
хай ҷанбаст ки Омина Расулова кай сар меша? Омина Расулова чӣ кай сар меша? Ягон гап нависти номада имада. Хоҳарҷон торта тамом кадем када. Тор тамом шид. 4 соат шид, инҷа қариб 4 соат шид истодагим. Ҳози насиб бошад, ина мекишим эфира. Хай ҷанбаст ки охи ҷанбаст мекунам, мегум ина бо 10 нафар шид ку. Барои мо мегум ки хай биё бестем. Ман торт ина торта кадагим. Торт чанда дорем да каналмон. И ман нав подписатсия кардам, дидам шумора. Раҳмат. Нав подписатсия карда боши, хуш омадӣ. ай куҷоӣ, да куҷоӣ, чӣ хелӣ? Мехоҳам ягон рӯз дар эфиртон пазен. Охи намира ман нав дар эфир пухтам. Чанд соат шид дар эфир? Дар эфир ман 3 соату 36 минут. Мехоҳам акай соле ами канал ман мехари 7000 рубл. Ак 6 буд бо шуима да 7 гуфтест я шоира? Салом шоира, омаден. О омадан. Алайкум салом, ман ҳамиҷа будам. Моҳи аввал буд, бо рафт, бо омад. Анаҳа биги дега торта тайёр шидай ку. Ҳо, ку силкаша парто бинам. Бея кулӯж бутемша. ҳоли набуден. Баха додарҷон ку лайкҳои маро хабар дор. Сеюм бор салом, бо омад. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ ҳамсин. Ман мекушам, мегум 6 нафар шава мекушам, нав мекушам, мегум бо 12 нафар меша, бо дилам намеша бикушам. Барои аму хай биё 23 минути дига местем. 4 соат меша ба. Ҳама шуморо кофт. Кулӯҷ битӣ, кулӯҷ додамат. Апа ана ки кай мехрем. Ҳама ховалик рафт, ҳама хоравӣ рафт. Торт кремош мулоим намешавад дугона? Не, ин наоборот сахт мешавад. Каналам беҳад нави пачка ҳай. Упаковкаш қоидагӣ нест бубохаво. Якуним моҳ шидайна. Кани силкаш. Силката бупартоку. Охи видео дори 30 секунд, 50 секунд, 1 минут. Инам хеле видео дори. Ҳамо фақат як хонаи дар Қурған синимат кади, ҳамо ай худуд буда. ҳамо як марда гап мезанад. Хонаи фурӯшӣ. Ина мондам. Чақон мондем ку Саидакрам. Чақонако мондем ку Саидакрам. Остан чақонако мондан, ҳама бурафт. Чақонако мондан, танбалако рафт. Хая 20 минути дигам ҳамраҳӣ мекунед. Мара 4 соат меша. Дӯстои азиз, кадомед ки ҳамин плейлиста монда метавонед ҳамин плейлистои мара бимонед.
ҳама бурафт. раҳмат соз худсози хуби Саидакрам мега хонаҳои фурӯшӣ. ба фикрам ит часпидестай ё ки айма тоқ часпидестай. айма тоқа часпидеста будай. Тамбалакои бурдкунако бугу. хай инай осинон нест ку ҳо наомадай чӣ хеле видеом дастаю не и дафъ наомада ё номаша дига кадай рафт. ҳо бехабар буромадам а эфир на бекор шидам чум тамом шид эфир. Не созай ку чақонакои буридагиё нестан ку. ина яташ ҳастай ку хонаҳои фурӯшӣ. хай кирам Сафиялоам омадай қайстода буду гудаки майда дора. хай худат гудаки майда дора ки гудаки майда мома дора. раҳмат муҳамсоз ҳамуна мегум шоира. ман аввал ҳамин шоираро намедонистам. ҳамин куҷое медуромадам шоира ҳаст. Куҷое медуромадам шоира ҳаст. ҳамин нумол сурхак да хонаҳои фурӯшӣ. Куҷое бира ҳаста. И ҳамин мефаҳмам ки ҳамин ютубай хит кадаги будай. Падарка як гирифтан аддо шумо монед шоира. Э бечораи кӯдакам парво ёча надора. ҳамонро мегум охо айдими момаш. бачаалиш кадагеда. ӯ рӯз худат гуфти ку қати хуштомадам бачаалиш кадаги. ма омадам хуш омадӣ намозакота хонди. хуш омадӣ ака. бо одам бисёр буд манам гуҷои дурум ҳастам. не аввал ман вообще канал надоштам. ҳамин ягон каста медуромадам ҳамин ҳастай. каседа медуромадам ҳастай. Да ҳама ҷо ҳамин молсурхак аст. баъд шунохтам ки фаъоли ютуб ҳамин будай. ошу шавам падарко. апаҷони шоира пагак иҷода меган конкурса иштирок накунӣ илтимос. дар канали Маматаҷ влога чихелеам халида чия гуфтам. Маро гуфтак мая теҷаке гуфтам не ман намешавам спонсор. ма дар як каси дига оли спонсор шидагим насиб боша. инаму ҷавоби мара надодам то Мадина ки ай ҳамун чанд одам омадай. медонам дар канали Таҷ влог мама пага конкурса. яй ҳама чи бохабарай. куҷода чихеле влогай куҷода чихеле конкурсай ҳамаша медона. ба ошу шова чи падаркои мебуридагиш. манам ҳамина ки бошад мегуфтам ҳама ҷода будан. биёед дугона духтаро ташкилӣ бидай. чӣ ташкилӣ ага не дамолама гуфтеда. шавҳартон омад ё худтон тоқа мехареда ки. охи уво як моҳ пеш мара гуфта буданд. фаҳмо. иштирок мекунӣ? Саидакрам мо бурем илтимос гӯед. шоира манам иштирок мекунам. иштирок кардан мегиред ноумед нашед. инами шоира ноумед намешава барои мо мебура. салом супер здаров. ваалайкум ассалом. хушомадӣ дер омадӣ. 15 минут пас мекушам насиб боша эфира. апаҷон чӣ хел шумо? раҳмат ай шумо пурсем шумо на соз пешравиё чӣ хел?
хафа шудем Саидакрам. ҳеҷ вақт хафа нашавед. Ҳамин ки ҷои конкурс шуд рафтан мегиред, иншолло ки мебуред. Румоли сирхак мебурда гуфта Саидакрам. ман иштирок намекунам, намешавад. ман иштирок накунам, намешавад. Касе иштирок мекуна, марҳамат. касе иштирок мекуна, марҳамат. вуҷуда фаъолон нестай, бе шумо намешавад шоира. вуҷуда фаъолон нестай. Фаъолон фақат апай арзанда мекуна. Фаъолон барои ки ҳамон одамое ки пул метиҳанд, нада ҳамин чи арзанда маъқул шуд. Барои ки ҳамин фаъоло гуфтан видеомона ростӣ просмотрош бисёр шуд, бо то охиршам тамошо карданд. Агар рухали тоқа подписатсия мегуфтанд, мо кати шинос намешудед. Просто подписатсия мекардед, тамом мерафтед. бе шумо намешавад шоира. Шӯҳраҷон, конечно намешавад. охир ба лави румолат ҳамаро ҷамъ мекунӣ. шоира ани ва ё чӣ хел конкурс? Саидакрам, румоли ман зурай. Румолтон зурай, ба баракат. арзанда бар ин ми? Саидакрам муддатчи ба аккаунтҳои бачаҳои иштирок мекунам. аккаунтҳои баҷоим иштирок мекунам. рӯи дастархона накриват кардам, тоққа шиштам хӯрда. оштон шава, бихӯред. Не, ба фикри ранги арзанда нестай. Не, ранги и ҳишке намекуна, барои ки иро мо гуфтем ки мода просмотр шава, не толка подписчика, просмотрам бишава. Барои ҳамин ӯ хали фикр кард. шӯхӣ мекунам, барор бития. ман медонам ки мебирам. дилам огоҳӣ додагия. ку дилта бугӯ мо мебурем ягон вақт ё не? ай ки чӣ шид? Ай пай Ноза чӣ шид? ҳаминҷо нав омада буда пай Ноза мода. ба фикрам хафа шидай мо рафт. Ноза ҷанбаз кард ё не? ай духтаро, телефони ман мебарай безарятира. Телефони ман мебарай безарятира. Дига смс-отоно хонда наметавонам. шоира ки тамом кард ё не? Ноза, апай Ноза. хонаҳои фурӯшӣ биша брат каменман меша. хонаҳои фурӯшӣ занака духтарай. шидактон ку ба фикрам. ма кира уҷа роӣ кардам. ёди аллоҳа роӣ кардаме. чида роӣ кардам шо бугӯ? даст метакадам рафт. ҳози зиғ мешада. агар гӯш кардеста бош хоҳарҷон якешид бахшиш. гуфта буданд ки программа мебурам. нашуда 932 будам ҳамон қаям. Не ай киҷоҷам бас кадай 2 ҳафта шид. ба фикрам ҷавбатш намекуна. хаяму ҳайда. На ӯ ёди аллоҳ роӣ кардам зиқ шидам.
хонаҳои фурӯшӣ чанд канал дорӣ дӯсти азиз? видеоклип будроғи хтабин дар ҷойи подписчикҳом. будроғи худшо гум мекунад дар ҷойи подписчикҳо. аймоан навия духтарам омад гуфта ки шумо обуна шидум, на обуна шидум. Гуфт аймоан 881 буд, аммо истода якта зиёд нашида, ёзи ӯ мумкини пасттарак зиёд меша. Чанд канал дорем мегум хонаҳои фурӯшӣ? ҳам духтарака то охири қатим буду роӣ кардам чи хеле. Видеоклип дута каналҳои ба ҷои чандта дори хона? телефони худаш ба худаш куҷои рафтеста? 9 минути дига мо 4 соат меша ба меброем, насиб боша идафа ниқ меброем 4 соата. салом, Мариам мега ваалайкум ба салом. Шоираи каналу чанд соат ҷамъ шудагиай? Наход аки ютуб эфира дар 2 ҳафта накушоя. сообщество дори ҳуй нашидаи шоира? шоираи каналу чанд соат ҷамъ шудагиай? аунав меҳри модар ку дар чанд қа бошид? Дар 2 моҳ бошид, бечора намедонам. Акай соли нав 200 соат доли соаташ камайне ки уш 1800 соат доштан. хонаҳои фурӯшии бисёр меҳмонӣ биё шинохтат кунун фуромӯш кардам ки ту давно ҳасти тез-тез меҳмон шав. хона шоира ном дорӣ? ҳо, шоира ном дорад. ҳамуро шоира гуфтеси? як каналша фурӯхта буд пеш. сообщество наижда дорум. хонаи дуюм канал кати буша. хона дуюм каналат кати буша мега видеоклипро. бояд кушода шава як ҳафта пас. фаҳмо. шоира номи оригиналаша ё фаршивиш? ака намедонам, мо шоира мегем шох.
Видео дуюм каналам кӯҳнай, точно ҳастам та. Ями ютубда чанд блогери тоҷик аст, ба фикрам ҳама да обунай. Барои аму ҳама конкурсода бурд мекунад. Ошу шавохе. Видеоклипҳо номум Шоира ҳай. Чиай канали кӯҳна номаш? Марьям. Видеоклип ном бо оригиналу фаршивӣ доштаи? Шиноси кӯҳна будаи Шоира сири чашм. Ози номаша хариду фурӯши мошинҳо мондаанд. Ҳо роз и хона ҳамада обуна ҳай. Аввал Шоира Назарова буд. Фаҳмо хоҳарҷон. Шиноси кӯҳна будай да ютуб сири ҷамъшавӣ подписчика бугу те 1000 шавам. Ма обуна шидан проблема нест, даже отписка худш наметия кунам. Хушум наметия кунам. Рост ами ки отписатсия мекунамест? Ҳамда яҷо подписатсия кади чӣ хел отписатсия мекунӣ? Ҳеҷ сир надорад. Дила кушод биги бугу вохе. Касе бупурса чӣ хел кунем меги дила кушод биги. меҳмон шавида чӣ хона? И ҳама даста чӣ хел шумо дана? Салом апай булида чӣ хел созем фарзанда созан ина осинота гуфтем ки ҷуда ина омад. Сози осинот хубе? Ҳо дила кушод бигирен. Дилои мо фақат кушота. Бо подписчико мегреза. Ба худо дили ма беҳад кушода 24 соат механдам. Пали натиҷа. Салом алейк. Ва алейкум басалом. Пали натиҷа. Хуш омадӣ. Лайкорам монед. Ҳами лайка кум монед дӯстои азиз. Ирӯз ақлан апаҷон мара заблокира буд каден. Шумо ёди аллоҳе. Заблокира буди гуфтум ку дастам яке рафтай. Телефонам зарядаш тамом шуда, заряда мондааст. Азун чӣ кор кардам ки рафтӣ? Бахшиш. Гуфтум ку гӯш кардааста бошӣ бахшиш. Заблокира буд накардам 300 рӯй кардам та. Тез авқота бухӯ гуфта. Хел да ёдуд боша я солай даводав кадести нашудестай ку сарсафед шудай ай мардум ҷамъкунира ҳози да фикри сод не фақат адам ҷамъ кадеста хона. Одам ҷамъ нака охир соатото буд ку ва одам да як конкурс мемонӣ пур мекунӣ тамом. Дӯстои азиз
اینا 4 ساعت هم شید. خوش اومدید همه کسا. انا کی دفع بچه معنیق بیو میگم بکشه که آدم هم کم شید و مونده شدم. مایلش دوستای عزیز در پناه خدا باشد. چیده شما نیمتون نامتون با کبود نویستگی فهمیدن میخواستند. آدم ها کلوش دارن برای ما. اگر کلوچاشون بگیری واه بچه حالی امیفی رفت توسته های نمیکشم که تمام میکشه مونده شیدم. ای راستی مونده شیدم. مایلش خیلی دوستای عزیز در پناه خدا باشد. رحمت برای دستگیریاتون، برای اومدناتون، برای لایکاتون.